Саломатӣ ҳама хуб, тинч. Прическам чӣ хеле? Прическам камтар мӯҳмона кам кардем. Соз метавон фикр. Соз аст, риш ман ина кам кардам, бародаро дидем. Хай нагуфтам, чӣ хеле на бача бародар ане хай меган дӯстон оина якдигар ана хеле аст бародаро. Чӣ хеле бародари азиз? Ҳама ништяга соза. Саломатӣ чӣ хеле? Алейкум ассалом. Аҳмадҷон Исоев. Аҳмадҷон алейкум ассалом бародари қанд ҷигарам. Чӣ хеле брат, сози хубе? Бародаро чӣ хеле? Саломатӣ ҳама хубай, тинҷай падару модар, зану фарзанд, ҳел ҳамсоя ҳама хубай, тинҷай. Салом акаҷон. Ва алейкум ассалом Рамзия Қувват Қувватов. Рамзия Қувват. Ва алейкум ассалом. Бо чӣ гапай ҳоҷӣ? Шери нар ҳамин як бор бидурем ку чахчах кунем, гуфтем чӣ гапай? Ку пайваст ку. А, Телеграм биё ҳозир. Телеграм ҳозир ме пайваст кунем ҳаҷара ҳуҷур. Телеграм мара биги партов. Ака боҷон Телеграм мара биги биёр. Чӣ хелем бародарҷоно, ҳама хубай, тинҷай, коротон чӣ хела? Бедорен, шерои нар, бедорен. Тинҷ алҳамдулилло шербачо, алҳамдулилло. Ойнаро бардор, кам кам тар шидистам борона. Алҳамдулилло Тоҷикистон ба пеш, алҳамдулилло. Салому алейкум лангари шери нари. Зинда бошӣ шербача, бигардимат. Бигардимат шери нар. Ку биё ку Телеграмара парто акай боҷон, бобои лангари. Ҳола бай. Саломатиё чӣ хела дига бародаро? Э бача ку гап занен амардакои хуб, саломатитон чӣ хела? Ҳама ништиягай кору буротон. Ку як исуси кина бача. Чӣ ба видео удалит шид? Не, чира успед накардам, чӣ хеле шид ки дуюмбора хел дуюмбора чӣ шид барои он қадар. То есть прямой эфир да бисёр истодам, ключатш накардамад, яки сразу овоз ду ташид, барои он қадар гуфтам ин хелиш кунам, овоз як та бияхшру. Чӣ хелен дига саломатиё чӣ хелай бародаро? Дига зури алҳамдулилло шери нар, алҳамдулилло шери нар е телеграмаро ме алҳамдулилло шербачо, э шерои нар. Алҳамдулилло шумо хубен тинҷи. Э шерои нар. Акай боҷон чӣ хеле? Ҳаҷара ҳуҷурш кунем, бизанем лайк, пайк, подписа, подписаться кунем. Бародаро подписаться кунем, чӣ ба подписаться намекунем шерои нар? А бача, а бача бизанеш ҳамин колокольчика биҷиқ ки акай бобоҷон кайф кунад. Бози медром подписаться мекунам, лайк мемонам. А бача бадрои намардак яга ҳаҷара ҳуҷурш кунем. Дар куҷоем? Мо ҳозир дар куҷоем? Дар Брёхово. Дар Брёхово. Шӯра Зинда бошед. Ҳабиби, ҳабиби. Ҳа? Мегӯм ки чия? Шӯҳрат, шӯҳрат. Ҳамин группаи хулигано ҳамаш дар барма. Ҳамун як таҷа пайло қапартофтамуд, ман кол як тоҷика қасдша мегирам, патап каш биёриш. Ҳозир даракша меовем, парво наки меовем даракша. Ку чӣ мепурса, ку буги ҳамтариёша буги Ку майли бача. Официально заявляю, гуфт дирӯзо. Ассалому алайкум аввал, беҳурматӣ нашава. Ҳамин кадмет гап дорӣ, кадмет гап дорӣ оиди ҳамин колия таҷик. Кадмет мехоҳӣ ки ягон саволу ҷавоб дар иҷа наметиҳанд. Офиси бобоҷон 88 метрои Люблино. Биёе ҳар як саволу ҷавоб то бигире. Отчёт мега, отчёт то бигире. Агар баъди вохирӣ ба ман, агар ки ҳамин гунаҳгор бурмадам, бурои дар экран ҳар рӯз мана ҳаромхӯр биге реклама. Агар гунаҳгор биромад чӣ? Рост фитобочка. Фитобочка масаҷ ҳаҷараҳуҷур. Мақсад аз ин ки биги биёр ҳамин любойша, аммо хеле накунӣ. Ами официал намегум. Агар амакой вай инсоф инсон мебуданд ё ки агар ин чӣ мегӯянд номуси мусалмонӣ медоштанд, баъди фарзанд чон дар ҳолате ки вай бародар мо вай дар тирмаи ман гапи баъдиш намегум, дар ҳолати мо састаяни вай намедонем. Фарзанд чу официально ҳақорат кард дар рӯи экран мебурмад бари бобоҷон мемад ё офисаш дар экран мегӯ бачаҷоно бахшиш фарзанди ман дар тирмаи намедонем ҳолаш чӣ хелай ҳамин таҳмат кардан нисбати ҳамин ду фарзанде ки дар пастию баландӣ дар барм дар бобоҷон лангарӣ Ина ҳами отчёт ман гирифтагим, сума ман гирифтагим, мақсад тамом. Аммо мутаассифона ман ҳолати голосовой кардам, ки биёед дар бари ман бесте реклам. Мақсад, як бор бигӯ, ки дар ҳақиқатан сума гирифтем, бачаи мо таҳмат. Официально ма мегум, ма официально мегум. Бисёр бародаро биромадан, гуфтанд, ки нами ҳами дурун дабиди гуфт, ай гӯши акай Бобоҷон бикаш, биёр бишнон, падарша биёр бишнон, амакиша биёр бишнон, нау додарша биёр бишнон, ай ҳамаш интервю бугӣ, ки ҳами сума гирифтан, ҳами дурунда ягон гапи чап нест, то есть ягон недоразумение нест дар ми дурун. Ма гуфтам, ки ина якм вызов дар Бобоҷон, дуюм вызов ина дар падараш, сеюм вызов ина дар амакиш, чорумаш дар унау додараш. Ина ман мегум шо, ки биёен, бишинен, ма ина подробно ҳамин бародароро бигум, че ми қадар душном кардан, зану фарзанди як каса дашном кардан, че ми қадар просто дар ҳаёт мардак шидан дар кор. Я фақат 2 соат пеш мерам, бигӯ, Бобоҷон дар фалон ҷо тиёр истодан дар кор, отчёту учёта бигӣ, биёд, тамом. Ман 2 соат баъд ба любой ҷора мерам. Аммо айб аст, шарм аст. Бояд таш бурмада я репериста чиай иқай колия таҷик да бо чи хунда колия таҷик да дарна хиёлту. Мо чун чи нестем, қасд мегирам, ай қаври отчёт мегири, баъд биёй ҷа пеши ман. Қасд мегирам ва ҳам қасд айту мегирам, қасд уна ман медонам. У пирхари русиё ҳаму доим дарму интернето қати занаш мегашт. Уна ман медонам, ӯ ҳами доим интернето да қади занаш мегашт, баъд занша да ҳамин наркотик меқапан, мебаранд, маҳкамаш мекунанд, худаш баъд намедонам, мо зам гашта ҳамҷода ба филм бо бесоҳиб монда. Бигӣ биёрш, бигӣ биёрш, бигӣ биёр шуд. Ман ҳамин ҷои корам, паноҳат ба Худо, бародаро пайваст кун, Худованд ҳифзтон кунад. Мо як ҷо рафтем, кидат хӯрдем, алҳамдулилла, гаштем, омадем, 2 соат раҳ рафтем, ножигиримон бар ин мошинфурӯш. Бизнесмена фан кардан, ҳаҷара ҳуҷур кунен ё ҳаҷара ҳуҷур накунанд? Э, ҳаҷара ҳуҷур кунен, лак бзанем. Паноҳту ба Худо, Худованд ҳифзтон кунад. Ба ягон зотат кор надорам, фақат ҳиҷома биёе, бародаро, ҳиҷомаро арзун кардам. Э, ҳиҷома биёед, тамом, ман кор надорам ба ягон зот. Хоб, гап нестай, гап нест. Худованд ҳифзтон кунад, бачаҳоро пайваст. Мега бизнесмени калон шидай бирра. Тоҷикистон ба пеш биё. Биёем, бародаро, бидурен дар чи телеграма да бидурен даи дурун ҳаромхӯро сила. Салом алейкум ва раҳматуллоҳи ва баракатуҳ. Тоҷикистон ба пеш! Алейкум ассалом, брата. Бош, ба пеш, ҳама вақт Тоҷикистон ба пеш бошӣ. Зинда бошӣ, гап нест, бародарам, зинда бошӣ. Кору борос ҳама падару модар. Шумо хубен, тинҷен? Алҳамдулилло, бародар, шумо хубен? Шукри Аллоҳ, ҳама состен, Худо шукр. Ман ҳамин як ду сухан дорум. Ду се рӯз шид, аҳамият додаистам. Охи падарналатой, охи падаро, охи модаро лангаре меге 50 да 50 ку бурор, далелша ку, записша бурор ку, ягон бумажка имзо кардагиша бурор, ё пули койла ки ҷоши, пули койла иташи, дуташи о буро, ина офиси Бобоҷон биёе, ина гап занад. Охи пишти эфире, охи ай пишти эфир ҳақорат мекуне. Коме ки очай лангаре мега, мегома модарша бугом, коме ки мега зани лангаре, гома занша бугом, коме ки ҳақорат карда, фарзанди шӯрата фалон кунам, ома фарзанди говарата бугом. Баъде ки ҳами одамо ай пишти ҳами қамурдо мехезанд, ай пишти ҳами ниёзмандо мехезанд, бо ҳақорати, бо падарналати, бо гуфти гапо душман мешаванд. Ино мефаҳманд, дертар, камтар дертар, ки ӯ чиғода ман мембарам, баъди мурдан меган, Худо раҳматш кунад, ки дига ма чиғода поздно ҳай. Не, охи, бобои лангарӣ, ягон далел, ягон доказать надоранд, фақат мехезанд, вил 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 телеграмада медурой, лангари ҳаром хӯрд, и хӯрд. Охи, гу далел табу брор. О, занакои шайтона ҷамъ мекунанд дар гирдошону паҳто, намедонам, занакоро якҷо меоранд, то ба кам, худо ҳайронам. Якумаш нумо. Мегум, ки ҳамин мегум, ки ма чи ба, алҳамдулилло, ака миннат нашавада, бародаро, алҳамдулилло, ҳами кадоми чизе мегам, по возможность дар барашам, дар баршон чих мекунам. Ҳамин хели ҳолатҳо да намеброям, биган, ки чи ба ҳамин бародарро туҳмат мекунам, ҳамин бародарам хеле одам нестай, интерес нашида, ҳамин чи ба ҳам хеле намекунанд. Бобош, худам эброн гап мезанам, худам дар бартам либой хел. Не, гап нест, худат гап нест, брат. Мегӯ, ки баъзе ҳамёшда мақсади нам хел ҳолатҳое мешавад, ки алҳамдулилло. Алҳамдулилло, абачо айким кадоем ҳами нигаҳ кунда мардуми Кавказ, ина чечесо, доғистониё, мақсад ҳамин мардум мардуме ҳастанд, ки ҳамин мардуми рус нам ҳамин хеле, ҳамин мардуми урус нам ҳамин хеле, ягом ҳамин одами правильнашон ягом туҳмат мекунанд, ягом чиз мекунанд, дар одам мехезанд, мегӯянд, ки барои чӣ шумо ҳамира туҳмат мекунед, ҳамира бад мегӯед, барои чӣ ҳамира ҳамин хел мекунед? Ман мегӯм, барои чӣ ки ман дигарош не, ҳадди ақал алҳамдулилло ҳамин бародарое ки дар баршон чих будам, ҳамин рӯз намебуроям бигӯянд, ки чӣ ба болои ҳамин бародари мо туҳмат мекунед, ки дар рӯзои пастӣ дар бари мо буд, имрӯз шумо туҳматиш мекунед, чӣ ба ки ҳамин одам дар ма рафтагим, ҷоҳоиш рафтагим, ки Аллоҳ шоҳид, якмин рӯз ду рӯз ҳечи хӯрдагӣ нестам, дар баршон чихтам, ҳайнамин рӯз намебуроям бигӯям, ки барои чӣ амира туҳмат мекунед, аз мо гирифтагӣ нестай. Ман ҳайронам, барои чӣ ҳамиё намебуроянд ами бигӯянд. Барои ки, бобои Лангарӣ, барое ки мегӯянд, ку дӯстӣ ҳаста ҷонӣ, дӯстӣ ҳаста нонӣ, дӯстӣ ҳаста пулӣ. Ӯ одамое ки мақсад дар қафо гап мезананд, ӯ ҳамаш ку дӯсти нониянд. Бест амира ку бинем, бестак, бестак, чӣ нависондагиа? Азарбайҷан чупон, чӣ ба шайтонӣ мекунӣ, гапзанӣ ту оли. Э, Азарбайҷан, ба филм ки кадом шами хоҳарчата гирифта гаштест, та даже ном та нависонда наметонӣ дар муҷа. Мардбачаҳо инаҷа мебуроя, гап мезана, фаҳмидӣ? Ина мардбача инаҷа мебуроя, гап мезана. Ягонташ ҳами хоҳар дошта боша, бугӯ, чанд қаши гуфти гапҳоям зан дар балниса надидам, биги биёруш. Шинохти ма охи бачиям. Бахда овозот гаррени шинос уфтестай. А бача, бину видеоизу қади гап задам қадид ку? Субҳаналлоҳ, бахда чета. Ҷой кора нишона додам, гуфти мегӯй кора ку. Гап нест, брат, гап нестай. Аё дурума? Не, уже шинохтам. Рӯира чӣ кор мекунем, бародаро, барои чӣ рӯшай шумта? Охи ман барои ки рӯма нишон битем, мара шарифамо бигира, бада ютубуш бурора. Ба язна шарифамо шавум. Я ягом туш ҳамин хел парво нака, аягом туш. Бародаро, барои ман намедонам. Эй, нами бечора ку, ин ҳами бечора қатимай, нами. Ҳами бечора қатимай. Ҳами нигаҳ мекунам комментариётора, э қиморбоза чӣ дар барат гирифта? Ҳами мардак давно бас кард. Э бача, ҳами э Аллоҳ хор кунад, ами. Не, э бугой бугард. Кадоми гап мезана, бугой бугард. Э бача, ҳами бечора ку раҳмати бобош мурд, раҳмати момаш мурд, ови чишмаш нарехт. Ҳамин қиморда бас карданда гириста гириста, ки мара бибахшен, ман алҳамдулиллоҳ мусалмон шидам, алҳамдулиллоҳ дигар намекунам ҳамин корора, тавба кардам. Инами хел суханора кард, бас кард, ҳамун қитичаи қиморбозакша гирифт, бурд, шикаст, фур дод. Имрӯз бас карда бо менависонанд. Э мардум, ҳишор шен, абача, ба номи Худо қасам, шумо чӣ кор кардастен? Ман ҳайронам, ба номи Худо. Мардак қиморбозиро покиза бас карда, ба роҳи идина сирот алмустақимай шумо гирифтаем, дар мутаҳ дашному ҳақорат, фалонча оча беҳмаду. Э бача, ҳа бача, накунен охи, хеле барои чӣ мекунем? Бобош, як гапае ки коршон меғалта, проблема мешава. Бобои Лангариҷон, бачата гардам, кери бачата гардам, акаҷони хича, акаша акаҷон намега, шуморо ака мега, ки ина шумо ки кор доре, проблема доре, кор амра буд намекуне, ба мехазан ақафатон гап мезанад. Ман хел душном ҳақорати кардам ки ҳами кад мемона, ҳақорат мена, ай ача ҳақорат мена, ай зан ҳақорат мена, ай оча ҳақорат кар, очата фалон кардагим, ай хоҳар ҳақорат кард, хоҳарта фалон кардагим, ай падар, падарта қати зотат гап мезанам, гапзан бошӣ дар любой ҷо. Охи мега ки ам бачара гуруша нишон тамара нуш нишон тема қата миёри. Бор закон мони наивехта ҳай. Бор закон. Шура тоди саломати хубай. Салому алейкум. Э Ягон чи переживать наку, бобош. Зинда бошед, шероина. Ба худо, медурам, ҳами дурум медум, як чақчақ мехӯрсанд, ки беномусош ҳастанд ин таъдава. Но шумо позволять накунед, ки беномусо нисбати ман ягон чиз бинависонанд, ягон гап бигӯянд. Ҳамин ҷоҳила бояд ҷоҳилона ответ иш битӣ. Ба қапениш шакало долго намераванд, ё ҳасад мебаранд. Э, шербачо, ин петух ое ки мара ай модар ҳақорат мекунанд, ин петух ое ки мара ай падар ҳақорат мекунанд, ин петух ое ки мара ай семья ҳақорат мекунанд, яқин бидонед, ки, бародаро, ино шакаланд дар ҳаёт, шакал. Ман мардбачаем, дар бари шумо вори мардбачаҳо любое время, иншолло, кӯшиш мекунем чиқ бошам. Ино аслан бигирем, мардбача нестанд. Мардбача мебурад, гап мезанад. Ҳамин рӯз, қасам ба худо, як кас нависонда, ки як кас нависондагия, ки дар кунут фалон кунем, хеле нависондаем. Зангш мезанем, мега: «Акаҷон, чӣ хеле созӣ?» Э, наузам, э, мардаки хуб, ту ҳозир мара ту ҳақорат кардӣ. Э, ака, хай, ман хиёл кардам, ки ту занг намезанӣ, исусин. Э, бача, а мардак хуб, аму он бечора хиёл кард, ки то исуси кард, ки шикамбиш дам шид. Охи, мардак хуб. Не, просто, бобош, иё намедонанд, ки чихе Мансурҷон, зинда бошӣ, бародарам. Намедонанд, ки чихе хита бишинонанд. Ба номи худо, наоборот, мотивация мегирам, мотивация. Шумо ягон фикр накунед. Хеле ман намебурам як каса пас бизанам, ман намебурам ягон каса ягон гап гум, то гуноҳ надошта бошад, то ягон кори бад накарда, то ягон. Ман просто мегум то ки, бародарои азиз, бародарои муҳтарам, бародарои муҳтарам, истапляк ҳое ки бобои лангарита мекунад, бобои лангарита, бобои лангарита Аллоҳ додагиай, Аллоҳ, Аллоҳ додаеш. Э, мардакои хуб, бобои лангарит 85 000 подписчик дошт. Анами шермардое ки ҳоз дар бари ма чихтен ку, киндик сина задаестен, мегӯян: «Ака, мо дар баритем, Аллоҳ баракатум та». Барои шери нарен, нигаҳ кунен, 85 000. Ман линкм болои линк оддӣ хестам, кай парвои дунё доштам? Не ки, алҳамдулиллоҳ, ҳақам дар роҳи ҳақам, ҳақ як каса намехӯрам, дар роҳи хубам. Э, мардакои хуб, мардако 200 000, 210 000 подписчик доштанд. Э, шербачо, нигаҳ кун, ки алҳамдулиллоҳ, ҳамаи амволе ки доштам, ба дастгирии шумо омадам, дар наҷо расидам. Ира кӣ додай мара? Ира мара Худованд додай, Худованд. Ҳама вақт ба пеш бошӣ, бар Худованд ҳаққи як димш, ки бар Худо ростӣ. Раҳмат бар падару модарат, раҳмат ба модаре, ки калон кардай, азоб кашидай, хӯрондай, пӯшондай. Раҳмат ба модару падар. Зинда бошӣ, гап нест, бародар. Бачаҳо нависондестанд, ки доб мон ки добшон кунем. Гап нест, брат. Ҳама вақт дар бартум, лангарӣ, ҳама вақт дар бар дуростум. Худо нигаҳбонат. Хуб, ҳана нигаҳ кунем, бародари азиз. Алҳамдулилло, ма дар ким киҷо будам, парвои ҳичи надоштам. Не ки шумо ба чишмтон бибинед, ки Парвардигор мара ба киҷоҳо овард, расондам. Алҳамдулилло, ҳамаша, алҳамдулилло, гузаштам, омадам. Дар киҷое мерам, мешинам, шукронаи Парвардигор, ҳурмату мекунанд. Дар киҷое мехезам, алҳамдулилло, ҳурмату мекунанд. Аки як чизе да, бародаро, ҷангал бехук намешава. Ҳастай ҷоҳоеш, ки беҳурматӣ мекунанд, яъне ки бад мекунанд, ягон дашном мекунанд. Ин хеле, яъне ки ҷангал бехук нест, шербачаҳо. Барои алайкум ассалом, шернар, хуш омадӣ. Аввалш ки ман Аллоҳра шукр мекунам, дуюмаш ки, валлоҳи, қасам мегӯ, ман дар ҳар як намозам дар ҳаққи шумо дуо мекунем, ки Аллоҳи меҳрубон ҳеҷ мушкилиро ба сартон наёра, ҳеҷ маҳал хор набошен. Не ки инаи бадбахтояш дашном мекунанд, фаромӯш накунед, ки ман и дар намоз ман душмон мекунем, ки Парвардигоро, каси мара туҳмат мекунад, Парвардигоро дар ми туҳмат, дар як туҳмат гирифторш ки. И дуорани мекунем, бародари азиз. Барои ҳам қадар ман, иншааллоҳ, ман ҳамун лангарие ҳастам, ки хиёнат накардам дар ягон ҷо, хиёнат накардам дар ягон зубор, хиёнат накардам дар ягон бародари мумини мусалмон. Иншааллоҳ, ҳамин хел мерам. Гап за, шеринар. Аки лангари, хуби, тинҷӣ? Алҳамдулилло, бародар, худ хуби, тинҷӣ? Ба фикрам, шинохтае бозам. Не, ба худо. Чи да Телеграм да як якта мурғоро мепартом, та ки удалить кун охи. Ҳа, дидам. Ана вора мара ҳама душмон мекардиша рӯе ки пажризан чорниш кунем, кида дар кора. Рӯзи хуби дига, кор боро. Алҳамдулилло, бародар, худат хуби, тенҷи? Худованд нигаҳбонат бошад, боби. Саломат бошӣ. Рости, ман худта намешиносам, боби, фаҳмидӣ? Дар пуштут мехезам, любой ҷода гам мезанам. Ма нигаҳ ки да, ака, ма ба Худо қасам, любой тайм бародароро мегӯм, ки бародаро, дар куҷое ки мара ягон гап мегӯянд, дар куҷое ки нисбати ма ягон таҳмат мекунанд, ягон чиз мекунанд, смело гап занен, смело гап занен. Ҳамин вақте ки ман неправильно биромадам, ма ҷавоб мегӯм. Э бача, ҳеҷ ка и гапҳоро намега. Барои қадар ман мегӯм, вақте ки дар прямой хеле гуфти, э бача, медонӣ чӣ корот мекунанд? Барои мара вақте ки ҳаромхир мегам, бародаро, вақте ки мегам, мара меган, ту ҳами хеле инсони, ту нав занака 50 да 50 гуфти, ту унавра не хеле гуфти. Ман мегӯм то ки смело дар любой ҷо мешине, смело гап зане, ки ин ҳами бародари мо ҳай, ҳами бародари мо ҳам хеле шахсият нест. Ҳатто бугӯ, ҷавоб мегӯм. Қасам ба Худо, ку бародар, агар кадомиш ки бироварданат ҳами хеле чиз гуфтан, беғарз ай туҳмат бировардан, по факту биё дар болои ман ҳами хеле туф ку, бугӯ, ки бобои Лангари, ту як чорт биромадӣ. Ин ҳами хеле бугӯ ё бизанам, чизе ки ай дастат меояд, бикӯ. Ҳамун мегуфтагиашам мегум, бобо, ки кани ҳаста ягон голосуш, перепискаш ҳаста, 50 да 50 гуфтагӣ? Не, переписка, нигаҳ ки, ҷон, переписка якумш ки любой кор кардан ё мумкин аст, может, ягон телефони дигар қатъ бигирам, бикунанд, ин уже туҳмат мешавад. Яъне ки ҳамин конкретно ман гап зада бошам, чанд одаморо Идибек бировард, чанд одаморо бировард, ки хел гуфт, ки 50 да 50, даже ба записшон, даже ба овозошон, чӣ қадар одаморо бироварданд. Агар ма, э бародаро, э бародаро, агар ман ҳаромхӯр бошам, шумо яқин бидонед, ки ман долго намерам. Яқин бидонед, ки ман долго намерам. Як рӯз не, як рӯз мара меброранам. Як рӯз не, як рӯз мара меброранам. Хел меброранам, меган: «Ака, ту намехелид». И якмаш, и якмаш ҳаромхӯриам нест. Агар як ҷо бирай, кор як бародара буд кунива, ҳақта битан, и ҳаромхӯриам нест. Ман ҳақ дорам, ман ҳақ дорам, ки як ҷо рафтам, кор як каса буд кам, бугум, ки бародар, хай, ман мақсад омадам, хизмат кардам да ту, ай ҳо, ё ки таксипул, ё ки аз дили худа чанд суме ки битим, ман ҳақ дорам ҳатто и гапа бугум. Не ки ман, бародар, намегум, барои ба хотире ки алҳамдулилло дорам, алҳамдулилло омадаестаям, алҳамдулилло мебинем ниёзманда, ҳатто аз кисаи худам ёрдамаш мекунем, ки ҳамин бародар мушкилиш осон шавад. Ман шукронаи Парвардигор, пока мада омадестай, пока мада ҳастай шанс, пока ма ҳама тарафа созам, мада аз дигаро дар кор нестай. Ина нигаҳ кунем, бародаро. Ма ёр, рафиқ, бародаро, алҳамдулилло, бисёр ҳам, ба Худо қасам, ман мерам, ман любой ҷо мехезм, мерам, мара меганам, ба Худо меган: «Э бача, блядь», меган, «ту да чӣ дар кор ҳами кор боро?» Мегум: «Чӣ ба?» Мега: «Бача, мехези, мерай, времята мегзаронӣ, як сумат наметан. Мехези, мерай, дар муҷо ай сар то бегарам еси, як кас як сумат наметан. Ту чӣ дар кор, ту да ҳами?» Меганам мара, ё мара гирди гӯшаи худам мегам, ҳатто ҳами гапора, ҳатто гирди гӯшаи худам ҳами гапа мара мегам. Ман мегум, иншолло, ҳамаш хуб мешавад, ҳечи гап надорад. Барои ҳамқа мегӯяд, ки мегӯяд: «Доброту всегда возвращает». Добро всегда возвращает. Ҳо, ҳами добро всегда возвращает. Ҳами кори хуб кардӣ, всегда ура интизор ша, аз Парвардигор меояд. Ами як ҷо мерам, ами як ҷо мерам, алҳамдулилло, аюсу мегардам, миём, аюсу мегардам, миём, шукронаи Парвардигор, нимтари хона да дроз кашидагием, ки яки номи чияй, брат? Номи ман? Ҳо. Шаҳриёр. Як якай Шаҳриёр занг мезана, мега: «Бобои Лангарӣ?» Мегум: «Ҳо, брат». Мега, мегӯӣ, ки хе, биё ҳамҷа, ман як реклама дорам, ҳам рекламаи мара биза. Баъд ман мегӯ: «Анаи дига, ага фаҳмидӣ?» Барои ҳамқа, бародар, ман алҳамдулилло, беғарз ҳеҷ чизо бо ма дорам, ки ма да ҳар моҳа чӣ кидеса, омадеса, алҳамдулилло. Аки Лангари, ман аз соли 2018 инами Москвада, аз соли 2018 тура тамошо мекунам, фаҳмидӣ? Ман единственное одаме, ки дидам дар болои муҳоҷиро, единственное патриоте, ки дидам ҳамин Москвада, якум Каромат Шарипов буд, ин ҳамин дуюм одаме, ки мебинам, худти. Иншоалло ҳастанд бисёранд. Ҳамин мардбачаҳоро ҳамин мардбачаҳоро ҳамин хеле қанчиқо мешкананд миёношуна, баъд бачо мекунанд. Дар любой ҷо дар пуштут мехазам, ина шӯҳрат медонад. Любой хел медорам дар любой ина чатои Идрисай, аю Эсен Шарипова. Эвалиё ҳар як чиз вақту соати куча дора шеринар. Ҳами э брат, э брат, ҳами бори каҷ ба мақсад намерасад ҷура. Те имрӯз бугӯй ман ира пас бизанам, ту бугӯй ман имрӯз ура туҳмат бизанам, ту бугӯй ман имрӯз инаи кора бикунам, шеринар, ба мақсад намерасӣ. Ба мақсад бояд як цел дошта бошӣ барои худат. Ма омадагиам ҳамин хел ки алҳамдулилло кадомеш ки по возможность омад дар бараш чих местам, дар бараш мешам. Ҳамин хел алҳамдулилло рафтаистам, алҳамдулилло. Иг любое время иншолло ба амри Худо барои мара хубӣ дора, любое время барои мара иншолло ба амри Худо чиз дора. Барои ҳам қадар иное ки гап мезананд, иное ки туҳмат мекунанд, инора бояд ман чиз накунам. Давлат саломат боши бародарам. Якта нимтоошонро гӯш накун, аки лангариу борчи дарши ба пеш. Фаҳмиди аки лангари, дар қафотем любой хел мехезем, гап мезанем. Ин ҳами мо муҳоҷиро, ин ҳами любой таш, любой хел гап мезадагеша. Муҳаммад Юсуф ҳами бародармон боша. Дасту панҷа дорем мо. Иншоалло. Муҳаммад Юсуф, Муҳаммад Юсуф ҳами додарчамон боша. Ма кай медаромадам боша. Э иншоалло ба амри Худои ҳамаш хуб мешавад шерина. Зинда бошӣ. Гап нест аки лангари, хайр дар паноҳи Аллоҳ. Хоб ака, гап нест, зинда бошӣ. Гап нест. Хоб брат, гап нест. Чӣ хеле бародарам сози хубе? Муҳаммад Юсуф оташай ба фикри ман. Чӣ хеле бародар сози хубе, саломатӣ хуб, тинҷ, кӯраку ҳама хубанд, тинҷан. Кору бураку ҳама хуба, тинҷа иншоалло. Добрый ночь, добрый ночь. Доброй ночи. خیلی لنگری سازی خوبی؟ الحمدلله خدا را شکر. شما نازن خوبه نکا؟ سوز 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 چوکا بچه با کجا رفتسی؟ کجا اومدسی؟ چه گپای؟ همینجا یک جا در درون ماشین در شیشته‌ایم، در همینجا ماشین کلیتاش گم کردگیم. انا اوستا فراد کردیم گفتیم همین کلیتای همین را بگیره سوز کنه و بعد ببریم. خیر سوز سوز. علیکم سلام برادر و علیکم السلام. иншолло Муҳаммад Юсуф, иншолло ба амри Худо, иншолло чӣ бане? Ҷо шуди бародармон? Иншолло чӣ бане? Ҳатман мием, ҳатман. Бародаро чӣ хеле созе хубе, саломатитон хубе, тенҷа хуш омадед. Шага пеши экранта? Аймана? Доктор, як савол дорам. Ҷавоб ту дар савол аст. Акай лангари, лаббай, лаббай. Салом алейкум шери нар, зинда ва сарбаланд бошед. Душманота шу битам. Гап нест Аҳлиддин бародар. Гап нест, гап нест бародарҷон, гап нест. Саломат бошем. Бародаро номрои лангариро ки медона? Номро ман худам метимад бародар. Худам. Худам гап нест брат, Муҳаммад Юсуфҷон, иншоалло брат. Бародар номро ман худам метимад, но мутаассифона телефонам дар дастам нест. Телефонам дар хона ҳай. Ман агар ки хона ки рафтам, худо хоҳад ҷавоб метим. Барои 2 рӯз 3 рӯз шуд ман ҳамин ҷаям. Аймун рӯзое ки рафта будем бародарҷон, ҳамо мурдора равон кардем. Дига аймун рӯз ман хона рафтагӣ нестам. Ҳамо хона ки рафтам гирёнш мекунам худо хоҳад. Агар ягон масъалаи срочный боша, ягон масъалаи чӣ боша, ина телеграмам, ина поёнда. Телеграмам, дар телеграмам бидроен бинависонед, ман ҳатман ҷавоб метавам. Ака Шералӣ, ягон гап гуфтан дорӣ? Гуфтанем ки туҳмат накунед бародаро. Салом алейкум ҳама каса. Ако, апо, додарои амакиёи мақсад ки бародаро. Ман кайфӣ нестам бародар. Не, не, не. Не, удалить накун. Удалить накун, удалить накун, удалить накун. Кай бечора пурсида. Не, бародар, ман кайфӣ нестам. Ман намекунам ин корро. Намекунам. Ҳамин бародаро ба хотири Аллоҳ кор мекунанд, ба хотири Аллоҳ дӯст шуд доред, ҳурмат шуд кунед. Мақсад ки фақат ба ҷои гапи ганда гапи хуб шуд ки ҳамин бародарое ки аз дунё мегзаранд, мисол муҳтоҷ ба кӯмаканд, Мақсад бо ҳам пешравишам қадар боз зиёд шавад. Баъзеҳош мебироянд ҳами имина имина ҳами. Саломат бош, акай Муҳаммадҷон. Ҳама одамое ки муҳтоҷ ба кӯмаканд, рӯз сиёҳи оқи падару оқи модаранд, ҳаваё бо туҳмат мекунанд. Ва худо шу доранд, шу доранд. Мегӯиш ки апаҷон, хоҳарҷон, шу дорӣ? Ҳо мега, немега, намефаҳмиш, дудила мешавад. Барои қаз боша ба баъда мемонӣ. Ҳами шу дошта бошӣ, муҳтоҷ ба кӯмаки хати шуд, маслиҳат ки баъд бибро ба як блогер, бигӯ ки инаи шума, ина хидмам. Мақсад ки ба розигӣ якдигар зуборум ку. Баъд шувотвано президент зубор меге, зуборту мекунад, баъд шувоту пайдо мешавад, агар сумту ки ҷамъ нашид. Ҳаму о ба худо ҳаму зани моро видеоша удалить ку, и падарналади пекара. Охе не, муҳтоҷ ба кӯмаки, маслиҳат қати шавҳарро, қати акад, амакит, баъд бибро дар тори экран. Вақте ки видеоҳои шумо дар тори экран бурмад, бародаро, апау хоҳаро, ӯ видео удалить намешавад, барое ки нахе оқи падаро мебуранд, нисбати бародаро туҳмат мекунанд. Ӯ видеои шумо факти далели хати местанд. Боқӣ дар панои Аллоҳ. Чӣ шукун дига, охам гап дошта. Аллоҳ нигаҳбонту боша, бародаро. Ягон гап паста баланд задаги бошем, бахшиш. Алейкум ассалом, ака, хуш омадӣ, шеринар. Чӣ ҷанг давои ҳама савасари. Шеринар, чақчақ дорем, ҷанги даво надорем, чақчақ дорем. Лангари, чӣ ба дар бораи Эрон гап намезанӣ? Эрон шери нарад. Ма, бародарҷон, ма успеть намекунам, ба худо мефорам гап занам, ма успеть намекунам. Ма приветствовать мекунам шумо. Шери наран, шери наран, шери наран, шери нар мекунам, фаҳмидӣ? Эрона мега, Эрон, Эрон, Эрон период буд, и период мемона. Ӯ мардак сари тарс надорад. Долабай. Барои Россияро пропагандировать, барои Иране. Выброх тай шомте. Вақт ман нишон додистам, просто свет кона так штеге. Ҳамхе света гирён кухе. Газдам хеле хуматраш надестам, матраш дестам, бас нест. Ох, ту чӣ дар кор мара мебинӣ? Биброда бибинана ту хе. Ама мара медонам, хе намедонам. Оз нома камтар пеш гирифта ҳисоб. Чӣ ном та гирифтем? Якон бромад, Идрис гуфт, СМ гуфт, ки гуфт. Та Идриси? Раҳматӣ, раҳматӣ, шом теки бибинанад. Бо мо гуфтем, гузашта шида. Баъд чи шояд ман сбор кардаем, панҷо на панҷош карданем биди. Агар ки ту мара битонӣ доказать карда, базар ано гап нестай. Фар магарим барои туро доказать кардан, худмона мурда эълон кунем, сари мурда тура мурдароӣ кунем. Ана ҳамун хел мешава. Ин ҳаётам яҷура барои як каса дака бе ман туро ай гапат меқапам. Бес, бес, стоп, стоп, нигаҳ кун. Вақте ки ту гуфтӣ, и ҳамин хеле барои доказать кардан чанд қа одама мезанӣ. На, набояд ки ту биброи, просто туҳматш кунӣ. Не, хел гап дар ягон ҷо нест. Ҳамин хел ҳаст, бародаро, ҳамин хел ҳаст оё не? Барои доказать кардан мезанӣ, ис мезанӣ, ус мезанӣ. Конечно, баъд биброи, ту хута бигӯӣ ки ман мардаким, ина ман доказать ат кардам. Тайёр, хай, вақте ки мурдам, пас сайрод мекунем, биё сбор ки панҷо на панҷош накунем. Ами ту мардак шабам буд, бадбахт, ман тура худам роӣ мекунам ай кисаи худам. Да, э, тура ман мебарам, баъд докладш гурд мекунам. Э, ту зеби, ту зеби усино надори, баъд тура бибаранат ку. Ӯ рӯз ӯ мардуме ки дар ӯ мардума гур кагиян, ӯ рӯз ба ӯ бечорора медонӣ чӣ рӯз мешавад? Агар тура барана. Не, мара баран, алҳамдулилло, ма ягон чӣ надорам. Не ки ту ку, а ту бадбахт, ту ай ту саг баракат ёфтагӣ нест. Ба фирм баранда, ҳам қавл доданд, гур тура қабул намекунам. Ма ку, алҳамдулилло, мара қабул мекунам, не ки ҳамин вой бар ҳоли ту. Нигоҳ ки ман чӣ хеле гавистам, ту чӣ хеле нафтесам ки пад баран мумкин ки Кирак. Ака, яке аз сабабҳои Э, ту бибро, хитай шом тай хеле не по кайфу. Сабаб шуда метавонад. Ози по кайфу мешавам тари гап занем. Нигаҳ кида, ту ман хеле гап застам, ман гуфтаистам таки фақат мумкин баран гуруз кунан, хок қабул накунам. Мумкин гуфтаистам. А ту Не, ма гуфтаистай иншолло, ма иншаалло, ма алҳамдулилло, ма ай худам иншолло, ма аз парвардигорам умед дорам. Ма аз парвардигорам умед дорам, ки ма дар ӯ дунё худоя ки шармандавор нахезонам. Иншолло, ма боварӣ дорам аз парвардигорам, иншолло. Не ки аз ту ма яқин боварӣ дорам, ки ту бадбахт дар ҳамун ҷа, дар ҳамун ҷани ту худо нигаҳ бидорад тура, бовар кун. Як да, ма ягонам чизе талаб мекунам, як худо талаб мекунам. Фақат ранги Э, ту кори фақат АСМ Шарипов талаб мекунӣ, дурӯғ нагӯ. Хай, чо кунем охи, фақат худозода кайма СМ Шарипов талаб А? Доказать. Кайма СМ Шарипов чӣ талаб кардам, доказать. Бо мегӯяд доказать. Ту ами чӣ гапи қатит гап занан, сразу мегӯй доказать, ки итак, утак. Тара доказать тани мекунам, доказать ватан мекунам. Сабаби Ҳозир кадом гапто доказать кард? Гуфтаи сади ки моҳи Рамазон ма видео Таки хай, ма ба худо, Идрис, ма ба худо хеле сағира нестам. Ма медонам, ту хеле бачаки хубӣ, бачаки хубӣ. Ма намедонам тура чӣ хел дар ин раҳ бурданат, ма намедонам. Ма парвардигоро дуо мекунем, ки Аллоҳи Раббулиззат тура ҳидоятат куна, Аллоҳи меҳрибон тура ҳидоятат куна, ки бачаи хуб шавед, дашном ва ҳақорат накунем. Парвардигоро, ма дуо мекунам, ки ҳамин Идрис бародари маро аз бари ҳамин кунти пунтиҳо дур кунава. Дуо мекунем, ки ҳамин бародари маро ба раҳи идина сиротал мустақим ҳидоят бигардона. Аллоҳу акбар. Ту бачаи хубӣ, просто ма намедонам чӣ хел бурдагитам дар мура. Ба раҳи идина сиротал мустақим худованд ҳамон ҳидоят кунад, ки тура раҳи кунтагӣ барбигардонад қати шӯрат ҳарта. Не, мо аки аки ира аки ма намедонам, ма ку алҳамдулилло хел нестим, шояд, может, хитом бошед, ма намедонам. Аки устодотон ҳамин хелия. Гапурата бироварди охи. Не, хай, ма ки бировардам, дар ҳолате ки ту вақте ки брук-та гирифти, поён ки кардӣ, ма гуфтам, ма хеле бачабоз нестам. Кайма бурган поён кардам? Кайма бурган поён кардам? А бачата э субҳаналлоҳ, ма намефорам, ма қатита спорить кунам, ма бовар ки ма мефорам қати бибурам, шӯхӣ кунам, бихандам, гап занам, қати намефорам, ки ягон спорить кунам. То есть хеле ҷанги калон дай, хеле намефорам тра бигирам, болои экранат бибурорам, ин хеле ма ин кора намекунам, ма нисбати ту намекунам ин кора. Нисбати кӣ мекунӣ ин кора? Хай, дигарош бошанд, может быть, нисбати ту ма намекунам ин кора. Метарсӣ? Не, наметарсим, ман медонам, ки ту бачаи хубӣ, просто бозичаи дасти дигар кас шидагӣ. Бачаи хубӣ камтар. Чели аммо паси чӣ бикун, ки бол нагирам, бимонанд. Идрисҷон, Идрисҷон, ҳамиша бачаи хубӣ, барои камтам дар Ютуб давар смс на. Сурат вақт ями бе вақт см каҷа челе овоз мекунӣ? Динам хуб дар калат. Ако ҷора ои ҷоҳора мебарем, баъд аки мегирен, мемонен, не? Иҷамо атра гулакен, ки эфир тра мегирен, яктара гулак буз мекунем, одам калон. А бача, чанд бора ҳамин эфирҳои моро мебарен, мегирен, мемонед, ту, унау янгамон аруси Холиқов Рамазон. Э, аруси эсе, нигаҳ ки, ман эфира бридам, ҳамун ҷоеро ки қайд ту гап задагиям, полный бридагишам. Отдельно, отдельно, не, ман кора кардагиям. Дар канали ман ҳамун чизай полный бридагиай. Ман як тариф фрели ки адрес Диди чиз Илангари ая программа при вирус кидай. Хайр, намедонам ака. Э, ту намеброи хеле гап занем? Ма брум гап занем. Нихел бубро хита. Ва алайкум ассалом, бародаро, алайкум ассалом, хуш омадем. Салам ТВ, Содиқҷон, Али, Суҳробиҷа, Бахтовар, доктор, Суҳроб, ана о о о о о. Е чуп чиркай брар вот табушу. Э паак худозада ям се тагилон. Эй, бародаро нигаш кунем. Сағира чуп чирка дайми хоб. Агар ҳамин ҳамин ман ҷавоб нагум чизе мегум ҷавоб бе и патош дар квартира агар дар ҷои корш мебуд дар рӯи падону коробка хоб буд. Медонам, эй, дар гостиницаи дар ҷои. Эй, имшаб дар чота. Эй, квартира аренда, квартира аренда гирифтагиам. Студия даед. Абубакр зинда бошӣ бачаюча, зинда бошӣ. Мустафо бародарам. Эй, ку куҷо даи? Куб гардон? Гостиница даи? Барои тура видео кардан ман отдельный квартира снимаю. Дар Турсияем, братан. Дар Турсияем, братан. Ай худои тавба кардаме. Эй, пеш биё, пеш биё, ранги ман хе пеш биё, ин хеле. Э фаат девонаи чи одам ҳам Не, вале пеш биё ки? Ав пеш биё. Э бародаро, ина мардак вори нигаш кунен, мардак вори. Инами когда ами биро маъбуд ку, ма ҳами чиркак чиркак мекардем, саруша шушта тозак, ришакоша кантовка задай диден. Агар не ами одам мебиромад, чип чирк буд. Э ам суратош нест да? Э суратош чӣ мегам бародаро? Салому алайкум шерои нар, салому алайкум. Эй, ами ами сурато тозра дар дасти ман аввал биромадӣ ку? Тавба кам хеле чип чирк будӣ. Ҳози тозак дар рувот блисти мекунам. Эпа, суратҳои ту дар ман ҳастае ки гуфт яфо полуголи дар дрин лои чали баъд набуру мардон нишон ту мукремиам тари чиркак буд. На айзои айсуми зубори 50 на 50 собуни дури дури харидай сар шаштаам тари биром бугум. Ира бародаро, ибро маъбад, ира ма гуфтам, як ира ма роҳоша ишон шудам, гуфтам собуни дури дури бихара, собуни дури дури харидай, на нигаҳ кунен ози шукуфтай. Ена. Ту ё ибану чӣ медонӣ амирам? Э, ин на кантовкара мефаҳмид. Э, э бародаро, ин на кантовкара мефаҳмид, ин на брута пас кардана мефаҳмид. И ту сафедак шуда, чӣ хеле шуда? Ё ки э, ё ки ҳамун эсем Шариф мефучад, мелеса, чӣ кор мекард, тоза шуда. И вақте ки эсем Шариф шуморо кашидастаям, уже вообще дигар дри мошин хамидан. Егум ҳам эсем Шариф мефучад, мелеса, чӣ корит кард ки сафедак шуда. Фақат акам я сиях тадиди хиёл мекунӣ ки ҳама ранг ту кунтае ки мерам мефучам мелесам. Абаҷа ма кунти нагуфтестам. Хай ҳамин хай ҳамин нигаҳ ки Идрис ҳамин шӯхӣ кардӣ. Э, ҳамин шӯхӣ кардӣ, шӯхӣ ки шӯхӣ накарди, ака дига усниш набар. Нигаҳ ки ту қатъи шӯҳрат бо ман надом, қатъи наву ёбри дигари кун рамзияв се чор нафар кӯмакер кардем, гуфти гапо итута мефучидем мелесем, чӣ кор мекардем намекардем. Ма ягон гап нашуд, ин гапо гуфтагим туда. Ма тура чӣ гап безе буд гуфтам? Накали нигаҳ просто оиста дар пеши пулика дар пеши ҳаштсад чанд нафар просто эсем Шариф, эсем Шариф гӯя то охи. Э, охи нагӯ иҷо гӯш кун. Охи гӯш кун, ту гӯш ки мара ту муридои эсем Шарипови, правильно? О доказать ки муриди эсем Шариф будани мара. Э, а бача ҳами меброи дар эфирш, ин ҳами балаболи ту, ин ҳами яки ба тала намегирӣ. Охтира ин ҳами мардум, ин ҳами ҷаи мардум. Бинависен ҳами балабола ё ки не. Гоҳ меброя, гоҳ меброя, айму дифоъ мекуна. Охи муридоши, муридиши. Барои чӣ ба кала намегирӣ? Эпа, ман дар куҷо эсем дифоъ кардам? Ман кон вақте биромадам гуфтам ки биром гапҳои расидӣ. Бача, ту 24 соат аз исем Шарипов дифоъ мекунӣ, 24 соат. Ту контентҳои маро бикуд, ягон ҷо дифоъ кардан аз эсем Шариф ҳастан? Чӣ контентота? Контентҳои маро ҳозир телефон дигар бин. Ман намекунам, ман на э ҷура, ман намекунам. Оли ту не, оли ҳамун тура ҳамун устодат ку, тура ҳамун устодат ку як соата 2 соата видео мекуна ку, як соата 2 соата видео мекуна, ман тамошо намекунам. Ман ҳами видеои худ ман ели ели ҳами ҳарҷо ҳарҷо тамошо мекунам, мебурам. Ӯ эсем Шариф ҳай, ман Идрис Қаюм лангри. Охи ман намедонам чӣ хеле охи ҳам мардак хуб то дин арӯза мехезди, то дин арӯза мехезди, акаҷон, акаҷон гуфта бо имрӯз. Кира акаҷон гуфтам? Тура? То дин арӯза ҳами дар эфирош медромадӣ, дар мичиёш. Ҳа бача биромад, синат биромад, гашт гуфт ки э дар эфир будӣ ку, гап зеста будӣ, гап занид намон, гуфт э Идрис, гуфт барандагӣ наку, гуфт ту барандаӣ. Як да Ба номи худо ку, дар эфирош ку приказат мета, пин гуфта наметонӣ, приказат мета, ба номи худо приказат мета, ҳатто дидагиш нести, приказат мета, гап пинг намегӯй, пинг. Ягон кас мара приказ намета. Э ман чизира э мардум дида, ман худам чизира дидам, ман ҳамура гуфтестам. Ман чизира ту дидаистаиш, ҳамун чиза ман создать кардагиам. Чизира ту дидиш дар паси экран, ҳамуро ман создать кардам, ту дидиш. Ана, значит, ҳам чиза шумо байни худтон тайёр мекунед, баъд мебурен эфирда, ҳа? Шунавиден, бародаро, бародаро, шунавиден, бӯи ҷӯи мулён ояд ҳаме. Э бе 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 бе, бародаро, шунавиден, ина мегам, мо худмон ҳамин чиза тайёр мекунем, баъд мебуроян дар эфир, ина. Гӯстан, маъни гапа фаҳм. Чиза ман создать кардам, маънии ӯра дорад, ки дар ҳамун замоне ки ман ҳамин гапа гуфтам, баъдан вақте ки видео биромад, баъд ту дидиш. Ин маънои ӯро надорад, ки ӯро мо создать кардем, мо ира пешаки маслиҳат кардем. Иш як димш, ман қатъи эсм Шариф гуфт гапо. Хорошо, хорошо. Хае, хорошо, мара гӯш ки, майли. Баъд чӣ ба дар номи ман муроҷиат кардӣ дар мақомот, ки мара қариб биёянд, тарим кунанд, тарим кунанд? Барои чӣ? Хайна ала парто да пешаму, да пеш Идрис ала парто. Парто пешда. Гӯстанда те. Э, гӯш ки, ту чӣ байна мара гӯш ки, барои чӣ промадӣ мара шикоят? Худои тавба. Э, барои чӣ промадӣ мада шикоят кардӣ? Барои чӣ? Мара мегӯян бизане, ки маъси шумо биромадеста чута. Ман хила нафаҳмидам. Чара гуфтестам? Э, чӣ ба рафтӣ болои ма шикоят кардӣ, Идрис? Ҳамун ту набуде, ки дар эфирет гуфтӣ, ки мерам менависумша, ман заявление навишта, занак дар рафтӣ заявление навиштӣ. Не, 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 нафаҳмидӣ, не, не, нафаҳмидӣ. Гӯш ки, бародар, гӯш ки, бародар, гап та биза буд, ки ман гап занам. Буд кам, барои чӣ рафтӣ занак навиштӣ? Занака барои чӣ угрожать кардӣ? Буд кардӣ, буд кардӣ. Ман угрожать накардам. Якумш, ман гуфтам, ки ман мерам мековам, ҳамира меёвам, ки мековам, меёвам, ки ҳамин одам дар ҳақиқатан бига, ки ман ҳамин корра кардам ё ки накардам. Ман на ин ки ман бирам бинависонамш, ки ира баран ягом чизаш кунанд. Ма байни маву ту мардак, айна маву ту мардакем, ҳа? Ту биромадӣ муроҷиат кардӣ, ки ҷон ма халос кине, не, ҷон ма халос кине, ҷон ма халос кине, не, ҷон ма халос кине, ки бобои лангарам хеле. Кидам муроҷиат кардам, ҷон ма халос кине? Дар омадӣ мақомота муроҷиат кардӣ, чӣ хел? Эй Идрис, Идрис, эй Идрис! Адрес мепурсӣ? Эй Идрис! Адрес мепурсӣ ту? Ту айзанак адрес мепурсӣ? Ман мегӯм, беномусум даюсум, акиса шумо нахӯрдам. Ту занака усу беномуси даюси. Буд, буд, ки буд кардӣ, буд кардӣ, буд кардӣ, буд кардӣ, акд. Гӯш кира. Не, ман гӯш кардам. Буд кардӣ. Қасам ба номи Аллоҳ, и занак як мошенникай, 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 дар ҳаққи ман туҳмат мекунад. Ман ба хотири гуфтамаш, адрес пурсидамаш, ки апа, биё аз пеш ман қатъи ту биём гап занам. Э бача, и шавҳар дора, и шавҳар дора, шавҳари и метавона, ки қатъи ман спокойно биброя гап зана. Якимаш, қасам ба ягонагии Аллоҳ, болои ман туҳмат карда имудам. Барои чӣ алоқа намекунӣ телефон қатъи, чун гапта намезанӣ, запись карда бирори, мардум нишон, занг мезанӣ, адреса парто, адреса парто, чор мекунӣ? Монам галасоера мон дина хел душном ақурат кард ку, монаш апаш биромад, монаш. Ебанутый, эй, ебанутый, ту. Телефон ҳақорат не, тура бояд калата мирғорӣ гирам. Барои чӣ гуноҳам? Бисёр гуноҳ кардӣ. Не, як гуноҳи мара ту бугӯ, як гуноҳ ман. Хеси блогеро, хеси мардуми тоҷик худта, оле ки натиҷааш набуромада буд, гуфти оқи падарои, оқи модарои қади навои ки пӯшокош бӯи гӯи гов мекунад ку. Барои чӣ гуфтам? Барои чӣ гуфтам? Охи дар консерт гӯш бек, як бор мара гӯш кун. Бесаколи гӯш кун. Як минут бестоли, як гӯш кун. Ранги ҳамун пари надворӣ ҳарҷо ҳарҷо набр нагӣ. Ту подробно бугӯ, да ман бифаҳмам. Баъд пари нитай қатима связь надора, қати связь дора. Ранги пари надворӣ кусок кусок набр. Ту мара бугӯ барои чӣ? Нигоҳ кун, хеле ки ман дар эфири ту ҳозир омадам, қати гап задаистам, қати зиркари ту ман қати гап застам, зир кардестай. Марам қати ҳам одам ҳамун хел дурома гап задагим. Не, не, Идрис, эй Идрис, биё гумш кун. Он ами як эй нами чор дона ҷав дар пештон фирметан, шумо тамоми биё гумш кун. Нигаҳ ки Идрис, нигаҳ ки. Ҳозир ҳами гапи ки ту гуфти, ҳами гап тамара бугур. Эй Идрис, ай тема набро, ай тема на. Ту набин ҳами хел мара бугӯ чира, барои куҷо шиша? Барои чӣ хестӣ? Ҳолате ки тасдиқ нашуда буд, гуфтӣ ки пушти се чорта инамтари авбош, се чорта меян ҳамаи тоҷикоро, гуфти гапҳо бадбинӣ мекунанд, миллата бадбинӣ мекунанд, ки и ягон закон, ягон дунё рост намеяд, ки як нафар ки ҷиноят содир кунад, ай пушти ӯ ҳамаи миллати тоҷика бадбинӣ кунанд. Ҳазор раҳмат, ҳазор раҳмат, ҳазор раҳмат, ҳазор раҳмат, ҳазор раҳмат, ҳазор раҳмат, бародар, гӯш кун. Ҳазор раҳмат. Ту бачаи хуб, бач, ту бизан бошӣ, но ки мефаҳмӣ, ту бизан бошӣ, мефаҳмӣ, не ки не ки гӯш кун, анаку гӯш кун. Ответ, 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 ответ. Ту бизан бошӣ, не ки мефаҳмидам даст. Ака, гӯш кун, гӯш кун. Шумо биромадеста ягон ҷав палкон биёрам. Гӯш кун, и медона кира, ки медона худш кира гуфта. Иҷа мо шуморо додаистам, шумо нака ҷавоб бихоҳен, бигӯен, авасоат кунед, ки барои чӣ кор. Ман намехоҳам, ман ҳамин хел гап мезанам. Эй, ма кивори, эй, мара гӯш кун, ма эсем кивори ӯ ёбрдвори як доскара намеброрим, хеле бимонам, дар доска бинависонам, ки инаи чия, эй, инаи эсем Шарипфай, инаи эсем Шарипфай, ӯ дигаре чия? Саддом ёбрдвори бо. Ғурфпарвар, ғурфпарвар. Инаиҷа доскара буброрам, бигӯм, ки инаиҷа, инаиҷа кияе, гидигидича ҳай, иҷаша кияе, шӯрат. Иҷада ғурфпарвар, иҷада. Ара, гӯш ку, гӯш ку, ака. Ман нестам. Ман хел мешиним, ҷошда гап мезанам. Гӯш ку, ман гап ма гуфтам и дальше, яъне мегӯм, ки э биромадӣ ва бизичамон биромад. Гӯш ки, бизича. Ман набиромадам видео, ман набиромадам. Бача, биё гӯш ки, гап занам. Нигаҳ ки, ман инами хел мебурорам, ман хел ме гап мезанам, ки ма гуфтагиам, оқи падар гуфтагиам, даже любой гапа гуфтагиам, ма ҳамон шахсиятҳоеро ки, яъне ки недавно ма даже, недавно даже ма ишонтон дода будам, ки барои калбаса тоба кам худро, барои калбаса, барои калбаса медроя, ай магазин калбаса медузда, барои як чизои но чизе ки арзиши ҳичи надоранд, медуранд, мегиранд. Тоба кам худо, дар Вести мебинишон, тоба кам худо, дар як ҷо мебинишон, ки муаррифишон мекунанд барои э ҷура. Барои чӣ карда тоҷик, барои чӣ ту як навор накардӣ, ки тоҷикҳо чандин одаморо фасад кардагианд? Барои чӣ ту ин корро накардӣ? Барои чӣ яктарафа гап мезанӣ фақат? Барои чӣ фақат яктарафа гап мезанӣ? Тамоми чизи бизичаи гидигидӣ, гӯш кун, иними видеоҳое ки ман бировардам, чӣ буданд, бародаро, дар СВО, дар СВО, дар хиди, гӯш кун, ту баъдан мерем. Инами видеоҳои ма барои чӣ буданд, ки э мардум, э миллати дигаам боша, э фалонча боша, нигаҳ кунед, ки бародарои мо, бародарои тоҷики мо, тоҷика нигаҳ кун, ки куҷо даҳай, герояй тоҷика нигаҳ кун, ки ҷоша дар хатар, дар куҷое гуфтеса, ки мо тоҷико ин хеле пас нестем, ин тари пастияни иҷозат наметем. Нигаҳ кун, ки ҳанаму видеои ма ҳамая намира маъно дора, не ки ту қати нав паринед см савик, нав педофил, шумо буромаден, як доскара гирифтен, бобои лангарӣ. Мардума ба ҷанг даъват дорад. Хеле хеле бифаҳм, ки дар ҳолате ки гӯш кун. Пропаганда мегани я чиза. Бес тагма гап занам. Меҳмонӣ омадай, меҳмонӣ омадай, хаб ки ма гап занам. Ма доказать мекунам. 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 Ма обосновать мекунам, ки ту чӣ пропаганда кардӣ ҷанга. Ма обосновать мекунам. Куни мере куни лави охи. Ту гӯш ки мара, ту гӯш мекунӣ, гӯш намекунӣ. Иҷаи бародарое ҳастанд, ки ман тура мегӯм мере куни лавет мегӯм, ин мардако намефаҳманд. Яъне ки заткнись, хаб ку. Як минут гӯш ки, хафа. Не, нигаҳ ку. Ту бугӯ, ки нами қадар вақт гап мезанам, нами қадар вақт гӯш мекунам. Тамом. Чира? Ту бугӯ, ки ин ҳами қадар вақт гап мезанам, гӯшам ки, нами қадар вақт обосновать ки гӯшам мекунам. Бугӯ, ман ҳами қадар вақт хаб мекунам. Охи, нигаҳ кунед, да, бародар. Бародаро, нигаҳ ки ини омада дар ми дурун мара гуфтеса, ки ти хеле ки ту шогирдо тагӯ, ки ӯ шогирдо тагӯ чор телефон дадашон дар комментария душмона нависанд, ки шура тамиқан дар даҳанаш ина. Не, ё душмон наме. Э, бача, ба номи худо, ино душмон шура дар ништанӣ биромад, бечора бина мон бимезам беран да биёя. Хеле нигаҳ кунем, бародарои азиз, бародарои муҳтарам. Ман видеоҳое ки партофтам, бародарҷоно, ҳамин ситуация ишид, ба хотире ки даже названиҳои ҳамаш урусӣ қатӣ, яъне ки э бародаро, э мардум, э дигар миллат, э касе ки бошен, нигаҳ кунед, ки тоҷики мо дар куҷо. Алҳамдулилло, мо дар Россия ҳани бошем, яъне ки дар бари шумоем, яъне ки алҳамдулилло хизмат кардестем, яъне ки бародарое ҳастанд, ки ҷон додестанд. Барои чи? Аз пишти чи? Аз пишти дар ҳамин ҷа, яъне ки дар Россия ин чизоро одамои баҳақл мефаҳмад. Ту беақл намефаҳмӣ, охи, ту намефаҳмӣ, конечно. Ҳамин чизои ма ҳама ҳамира маъно дорад. Ту кай дида будӣ, ки ту кай дида будӣ, ки ман як там хеле чизоро бироварда бошам? На, бро, тоҷик герой ай, тоҷик спасать кардаги ай, тоҷик дар вертолёт задагишан таркидаги ай, тоҷик, тоҷика снайпер қати убрать кардагиан, тоҷик ҷура, тоҷик ҷонша аяк ҷо рафт, як каса хост аяк ҷо бигирад, дар уҷа ҷонша халос кард. Ҳамаи, бародари азиз, ҳамаимра мо ба ҳамун хотири партофтем, ки яъне ки бибинанд, и чи, и поддержка нест? Конечно, и поддержка. А шумо бироварденаш, покизаву тарафш кардем, ки мардума ба ҷанг даъват кардани та кардан. Якимаш, гӯш ки, бародар, гӯш ки, да, бародар, ман и хелет мегӯм. Гӯш ки, да, бародар, ман тра и хелет мегӯм, баъд ту бо гап зад. Ё кадом намуди тоҷико буданд? Тоҷикои гражданин, конечно. Вот тоҷикое, ки шаҳрвандии Россияро доранд. Ура, ҳамино ҳамашон шаҳрвандии Россия доштанд, конечно, конечно. Ҳозир тоҷик гуфтаистай ку, ту бояд мегуфтӣ, ки тоҷикое, ки шаҳрвандии Россияро доранд. Акая раз, эй, охе, муаллимаи меҳрубон, меҳратон дар дилу ҷон, лавси ширини забон, мо аз шумо омӯхтем. Ба ҳар саволе додӣ, ба саволот ҷавоб додам. Охи, ти як муаллимаи меҳрубон, мара гӯш кунетон, муаллимаи ягон муаллимаи меҳрубон, э ами бари қалафш парто дар пешаш, ту мара гӯш кун. Ту гӯш кун мара, э бача, ма чизеро тура гуфтаестамад, ту ба номи Худо қасам, шер, ба номи Худо қасам кун, ту намефаҳмӣ, ту бесаводи, ту як гандили, ту як девонаи, ту ишор нести. Гӯш ки, бизаки ҷинҷилапо, гӯш ки, бизаки ҷинҷилапо. Чӣ ти бизаки чӣ? Чӣ гуфтагӣ? Ки нам қар видео ки партофтагӣ, ту дар ягон видео ту гуфтагӣ нести, ки ин ҳамин тоҷикое, ки шаҳрвандии Россияро доранд, дар баробари мақсад шаҳрвандои Россия. Гӯш ки, ҳама мардако худшон гуфтаестанд, какая разница, бояд ман бугум ё ки нагум? Дар ҳамуҷа гуфтаестам, бечора, ҳа. Представлять кардеси. Как ай тарафи таджикский народ, братан. Конечно. Эй, гӯш ка, бизаки ҷинҷилапо, гӯш ка, гӯш ка, э, гиди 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 гиди, гӯш ка. Охи ту, охи ту намегирам, хеле миёи мега. Э, гӯспанд, оли ман вайҷа батра ҷавпал наовардам. Хуб гап зад, хуб гап зад. 10 та ё 15 та видео ки партофтӣ нашоти СВО, ҳамаш пропаганда буд. Не, нигаҳ кун, нигаҳ кун, гӯш кун мара, гӯш кун мара, э, бизичай ма, гӯш кун. Ина бо хел гуфтӣ, ба забони худ ки ту бизичаи. Гап зан. Хай, бес охи гап занам, гӯш кун. Гӯспандира мегири, нигаҳ кун, пропаганди кардӣ. Рамзият хеш дар каналаш гуфт ки ҳо мерай ҳама уҷара тем мекунӣ, ҳар нераи калашника мегирӣ. Хандида долбоёб хандида хез гуфт, ту пропагандировать кардӣ. Бобоҷони долбоёб хез гуфт ки баъзе қишлоқӣ ки миёем, ҳамо аэропорт мехамбем, ҳамун бруки, ҳамун футболкаи танат бий дий дов мекуна, гуфт. Баъд меем дар иҷа 4 сума мебинем, гапзан мешем. Аки биё, аки на, нигаҳ ка, биё, аки гап занам, иҷозат метӣ? Ту иҷозат метӣ ма гап занам? Иҷозат метӣ гап занам? Э, бизича, иҷозат метӣ аки гап занам? Бесохи, ту пропагандировать кардӣ, Рамзият пропагандировать кард, бобоҷон. Иҷозат метӣ ки ма гап занам, гуфтестамад. Ягона якруги шумо дарем ба ақл медонӣ ки буд? Бародарои азиз, бародаро, бесен, иҷозат, бародаро, 5000 дамен, лайкакотона бизанен. Подписаться кунам. Бародарои азиз, 5000 одамен, бизанен лайкакотна, шерои нар, по-братски подписаться кунен. Ма ҳозир нигаҳ ки аи бискун, бародаро, ма гап занам, ма гап занам, ту бе ма гап. Бародарои азиз, ма аи биз, ма аи биз ҳозир барои шуморо шашлик тайёр мекунем, шумо бестен. Аи бизича ма ҳозир шашлик тайёр мекунем, шашлик шерои нар. Шашлик мехоҳӣ? Шашлик мехоҳӣ? Ма шашлик намехоҳам. Ма айта бизичай, бизичай ки пеши ма омадааст, ма шашлик тайёр мекунем. Арод бише. Бес, 1 минут, 1 минут, 1 минут. 4500 нафаре ки дар ҳамин ҷа эфира тамошо дорем, комментарияда нависед, розӣ ҳастем ки по факту вақте савол метам, по факту ҷавоб бута, по факту саволот, по факту ҷавоб метам. Агар кадоме ки неправ боша, дар ҳамин эфир бахшиш пурса, запись эфир бесат вақида. Розӣ ҳастӣ? Чира? Розӣ ҳастӣ ки қатъи нами зритело по факту савол метӣ, по факту саволта ҷавоб метам, не ки вақте ки савол додам, по факту ҳақиқата гап мезанем? Ма алҳамдулилло ҳақиқат. Э, гӯш ка, баъд гуфтӣ бахшиш бипурса. Агар кас ки неправ бошад, дар ҳаминҷа бахшиш пурса. Ма ҳамин гапҳо танӯ дада, ма айта бахшиш мепурсам, бародар, яке ма хафа наша. Э, ҷура, э, ҷура, э, ҷура, ту бе нахан, ту нахан, ту гӯш ка, вақте ки ма ми и одати ма ҳай, ҷура, гӯш, э, бача, биё ма гап занам, а бача, биё гап. Ма вақте ки ма, э, бародар, гӯш ка, ма айна мегумед ки ма ҳозир айта бахшиш мепурсам ки як ягон гапет гуфтам, наранҷӣ, бизичаи ма, гӯш ка, барое ки и одати ма ҳай, и характери ма ҳай. Ҳар як шахсе ки такаббур мегирад, мисли наву паринат, ма даже одамаш намешносамаш, ма эҳтиромаш намекунам. Ма чанд парин дорӣ? Добре, кадои паринес гап зади, си гуфтесам? Ма одамаш намешуморам, гӯш кун. Ма одами такаббура ҳурмат эҳтиром намекунам, гӯш кун да, гӯш. Ма одами такаббура ма ҳурмат эҳтиром намекунам. Ту бизичара, ма ду ҷават мепартоб, туғрӣ мешавад, бо ай худам мешавад. Он амуи ки меояд, рӯзи дуроз чиркак буди, леси тозат кад ку, аму я чак-чак занем, я чак-чак занем, я чак-чак бизанем. Чак-чак бизанам. Ҳа, гуфтум, касе гӯспанда чакчак зан, ту гӯспанд якада байни ин чор бачаи саиф буда, ҳамаи чакчак. Гӯш кун, бародаро, бестентар омадем. Хай, ҳамиҷа, ҳамҷа дромед, чақчақ кесем, хирсандӣ. Биё, хирсандона, мақсад, чақчақ кунем, дар кор неста. Гӯш кун. Барои Гӯш кун. чӣ? Не, бародаро, и бизичаи ма, ира и ма, гӯш, бия, бе ма гап занам. Бизичаи? Ту мемони ма гап занам, ухе, мардаки хуб? Бетахқир гап за, охи, бетахқир Не, гап за. Охи, ту худат мара маҷбур, ма таъхир намекунем. Ина, хоб, тамом, биё. Бизича. Акай Идрис, акай Идрис, акай Идрисҷон, мемони гап? Акай Идрисҷон, мемони гап занӣ? Гап за. Нигаҳ ка, акай Идрис, масъалаи видеои Бобоҷон, шумо дидениш, ки хоинои миллата. Гӯш ка, акай Идрисҷон, нака, перебивать нака. Бобоҷон як тарафа мекунем, Бобоҷон як тарафа мекунем, вай айтида гӯспанда як тарафа шекунем. Охи, ту савол додӣ, бе ман ҷавоб бидам. Ман куҷоша ҷавоб Ма бидам? савол маи набуд, савол маи набуд. Савол маи буд, ки рӯзи 17-ими январ барои чӣ ту да ма якум да Телеграм занг задӣ? Тура бояд ман мерам. Ма рӯзи 17-ами январ ман намедонам барои чӣ буд, охи, ман намедонам. Якумин занг. Якним занги задӣ ма барои ту, ҳа? Гӯш ки, бародар, вақте ки мо дар ҳиҷомаи Бобоҷон шиштагӣ будем, Насим дуромад, Насим бародар дуромад. Не, не, ман 17-ами январа гуфтесам, братан. Вақте ки занг задӣ, ападис мо кай ман да камерао гирифтам, онум вай ин темара гуфтесам, темаи ҳиҷомаи Бобоҷон тамом. Барое ки ту, нигаҳ ку, барое ки ту, барое ки ту қати ӯ чуғот, қати паринет соз набудем, баъд соз гирифтем. Ина, баъди ҳамун соз гирифтанат, гӯш ку, охи, ина, баъди ҳамун соз гирифтанат мытра дида буд мутохи. Э, дай говорит, э, дай говорит, куне лаве, э, дай говорит, э, мере куне лаве, э, дай говорит. Рот закрой, нормально общайся, без оскорблений, блядь. Ман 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 тра гап нагуфтестам. Давай на Дай русский говорит. переходим, если. Дай говорит. Амирӯз як видеора бироварда, Идрис гиря дошти, чӣ буд вай? Хочешь, давай на русский переходим. Нет, на русском язык тоже хочешь, я буду говорить. Мне без меня, я то, что, смотри, смотри, то, что я, ну, то, что я не на очень хорошо на русском языке, я буду стараться, чтобы тебе доказать и тебе показать, что ты есть такой черт. Давай докажи, покажи, блядь. Сейчас я тоже включаю трансляцию экрана, блядь, и все тебе Да покажу, мне, нахуй. Мне без разницы, хоть прямо сейчас включи. Нет, ты же начал всю эту суету. Я Не что начал? Что, что, что? Я тебя, ты, слушай, ты даже не знаешь, кто добрый человек, кто хороший. Слушай меня, Идрис, слушай. Ты даже не знаешь, кто хороший человек, кто добрый человек. Идрис, слушай, закрой рот, закрой свой хлабалет. Ебаная, как закрой, нормально общайся, блядь. Идрис, закрой свой хлабалет, слушай меня внимательно. Слушай. Закрой свой Ты оставляй свой рот, блядь. хлеборез. Эй, эй, Рот Идрис, тебе оставляй, мог кто-то ты покушать, блядь. слушай, ты у меня в гостях, я не хочу тебя обижать. Я у Серьезно, тебя- пойми правильно. Я у тебя в гостях. Чера, бародаро, уруси хаҷамира гап шуданам. Эй, ты, гӯш, Ты тоже был у меня в гостях, но я таким, с таким оскорблением как к тебе не обращался, блядь. Ну когда Слушай, зашел? Слушай меня, хорошо, слушай. Обзор нацияра ба чӣ гап занем? Э, бача, чиба ёд мегирам, чиба кунам, а? Чиба гап назанам? Это все То ёд нормально. нагирам, гап намекунам. Гӯш ки мараты, эй, слушай, слушай, я тебе одну слова хочу сказать. Слушай. Общайся, это, общайся. Говори, говори на русском. Будет. Ты слушай меня, ты слушай, родной, слушай, слушай. Ты такой, как я, в жизни не найдешь, такой мужчина, такой мужик, такой достойный мужик, понимаешь? В первый, ты слушай внимательно, закрой рот. Ты задал вопрос, смотри, ты сказал Ты своего... подожди, эй, Вот, тормоз, это тормози, мне ты слушай меня, эй. По мужчинам, как ты. Идрис, ты смотри, я тебя что приглашал? Идрис, смотри, я тебя что приглашал? Ты слушай меня. Если я плохой человек, ты мне скажи: «Лангари, брат, Ты не хороший человек, ты слушай Ты меня. не хороший человек. Ты Я чё? тебе сейчас скажу. Смотри, брат мой, я Давай тебя скажу. опровергай мои слова. Алло, ты Опровергай. дай мне говорить. Слушай, брат мой, Говори. слушай. Ребята, сейчас нас здесь смотрит 5000 человек. Смотри, брат, я такой человек, который тебя приглашал, я сказал: Идрис, брат мой, я тебя поддерживаю деньгами, любой, без разницы, тебе вставляем здесь зубы. Понимаешь, ты меня ругался, начал ты меня ругаться, что это, я тебя ругался, я тебя что-то плохого сказал, из-за этого ты меня ругался. Знаешь, в чем твоя самая большая ошибка? Знаешь? А? Твоя самая большая ошибка в том, что ты на вопросы не отвечаешь, а ищешь какой-то путь еще отмазываться. Какой выйти, да, вопрос, брат мой? Какой вопрос? Какой? Какой вопрос? Звони мне, Задавай всем- вопрос, я буду отвечать. Задавай Я вопрос. слушаю, слушаю Я вопрос. тебя слушаю. Ребята, мы здесь друг друга не ругаем, просто мы общаемся. Вы что ты, не ругайте, ребята, все нормально. Все чикапуки, вы что ты? Не надо Эй, ругаться. смотри, я с тобой общаюсь. Я с тобой общаюсь. Чикапуки, это ты будешь там у себя, когда и на. Чикапуки. Эй, Вопрос такой был. говори, Вопрос говори, говори, говори. именно. Подожди ты, а? Почему ты именно 17 января звонил мне? Что? Почему именно 17 января ты звонил мне в Телеграм? Клянусь, я не вспомню, я когда тебя звонил. Я не вспомню. Не вспомню, да, вообще не помню. Я даже не помню, когда я тебя звонил. Я вообще не знаю. Лангари, не клянись. Не клянись. Я тебя еще раз говорю, братан. Я не знаю. Я не знаю. Яке? Ози омадам барои чӣ камерао гардонам, ту яке кадом ҳастаю тари телефон қатъи хелу хел не, просто газан фикр шава бо чи яке телефон дигар айфон нишон дастам мардумата чо там. Э, не, ҷа дига, э, не, ё кори шо дорам. Ты мара бугу, мара. Бародаро, мо кам-кам охи ҳами урусиро ёд бигирем, уруси гап занем, охи чӣ Я тебе задал такой вопрос. Тебе задал такой вопрос. Почему именно 17 января? Эга ҳамиҷа нависондесам, додаро, ба тоҷикӣ гап зане. Не, бародаро, не, ман ба худо ягон ҷанг надорам, ягон чиз надорам. Хай, ман гап занам. Для тех, кто сейчас вот только что зашел и не помнит нашего конфликта, не помнит нашу суету, коротко обосную, короче. Коротко расскажу и пройду, потом продолжаем. Не надо обосновать кому-то, слушай, не надо кому-то обосновать, просто как человек скажи, они все понимают. Ты что, ты здесь 5000 человек сидит здесь, ты их дураками читаешь, ты сам себя умным читаешь, козел. Это 4000, 4000, 4500 тысяча, 4500 человек там. Сейчас именно, когда вовремя, когда я зашел в твой стрим. Какая когда разница, просто свои вопрос задавай и все, уходи отсюда. Ты не отвечаешь, блядь. Ты просто свои вопросы задавай и все, пошел так, там, иди вон отсюда. Ты как со мной разговариваешь? А ты как со мной общаешься? Я как Помнишь, когда человек ты меня- нормальный, здесь 5000 человек сидит, ты их не уважаешь, с ними не, с неуважением поступаешь. Я с тобой разговариваю, не с ними. Какая На данный разница, момент. со мной или с другими? На Ты, данный ты момент не я с меня тобой говоришь, разговариваю. ты их говоришь. Я с тобой разговариваю. Когда Не со с мной ними. разговариваешь, ты говори четко. И я тебя Четко и на ясно. твои Я вопросы я отвечаю. Слушай меня, слушай. На твои вопросы я ответил. Я сказал, что я не знаю, когда это был. Я Так, не смотри, знаю. Ты не знаешь, ты не знаешь, когда это было. Эй, дай нормальный зарядник, дай, братан. Сейчас, одну минуту подожди, я другой Хочешь, телефон я заберу. тебя сейчас зарядник отправляю. Мне не надо ничего отправлять, Без смотри. денег нигде не работаешь, здесь болтаешь. Иди где-нибудь работай. Ты просто не выключи телефон. Если бы я не работал, то сейчас на данный момент на такой комнате не жил бы я. Нормально общайся. Ты Насчет приходи, того, у что я меня работаю. есть клиник, тебя зубы вставляю, все четко будет, все чикапука будет. Ты про мои зубы вообще не можешь, можешь не Я говорить. просто Ты тебя на хочу помочь. А что, я тебя что-то плохого сказал? Ты на вопрос отвечай. Почему именно 17 января ты звонил мне и вложил в свой телеграм-канал короткий вот этот кружочек, одноминутный, и плохой про меня сказал? Давай, обоснуй. Вот, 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 вот. Знаешь почему? Потому что сейчас у меня второй у меня телефон, я не забрал с собой. Если у меня был второй телефон, я вот был Нет, здесь, все, нет, слушай меня. нет. Сейчас я Hold on, покажу. дай говорить, Сейчас дай, я дай, покажу. Аладдин. Аладдин, дай, дай говорить. Ты что перебиваешь? Дай говорить. Сейчас, подожди. Я тебе покажу. Давай, да, говори, говори, я здесь видео еще. Слушай меня. Идрис. Давай. Да, да, говори, Тот говори, я время, слушаю. тот время, когда я тебя звонил, во-первых, ну не знаю, наверное, ты мне звонил. Сначала ты меня Нет. звонил. Или я звонил? Смотри, это еще ты грузишь на меня, что я тебе звонил? Нет, я тебя спрашиваю, ты чё, ты с ума сошел? Долбоёб. Я тоже вопрос задал. Ты долбоёб? Ты я грузишь, Нет, ты сказал. долбоёб? Ты на вопрос отвечай, это был вопрос. Я тебя говорю, слушай, ты долбоёб? Ну это вопрос вы сказали. Всё, Я тебе тогда говорю, слушай, слушай, тот время, когда я тебя звонил, тот время, когда я тебя звонил, у нас был разговор очень хорошо, все было нормально, все было четко. Не знаю, там что-то у нас произошло, и мы уже начали ругаться друг друга. Правильно? Был же такой? Какой разговор был? У нас был Хороший? какой-то там был разговор, мы уже начали друг друга не поняли, мы уже начали ругаться друг друга. Правильно? Так же был? Да. Слушай, слушай, родной, ты чё ты? Ты чё, вообще мужик, что ли? Клянусь, смотри, у меня есть видеозапись. Слушай, Идрис, слушай, у меня есть видеозапись. Ты не заставляй меня, и не можешь меня заставлять. Но, как тебе сказать? Ты сначала ставь на заряд свой телефон. Сейчас живи иначе. Живи, чтобы сегодня было лучше, чем вчера. Зачем? Омад, бадбахт омад. Ки? Броварнуш бобо. Час бида. Идрис! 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 Слушай, дорогая! Идрис! Дорогая, Что? слушай. Что Слушай меня. Говорю, Что сказала? говорю, дорогой, слушай меня. Смотри. Что сказал, говорю? Что сказала? Ты меня Вот, не вот видишь, как, вот я тебе говорю, дорогая, как ты радуешься, да? Я Я тебе говорю, дорогая, как ты радуешься, что Бобой Лангари мне назвала дорогая. Ой ты, ой ты. Смотри. Смотри. Дай договорить. Знаешь, почему я смеялся? Потому что я сказал, что, я спросил, что сказала? Ты сказал, что... Не, слушай, слушай, ты тормози. Ты тормози, я тебе скажу, который ты вопрос задавал мне. Слушай. Давай, давай. Слушай, тот вопрос, который ты меня задал. Мы с тобой, когда вот общались, я тебе объяснил, что, друг мой, вот здесь такой-такой, ты меня не понял. Мы уже начали друг друга ругаться. Правильно так же был? Не, первый твой этот смс, который мне отправил, ты меня блядом обозвал. Ну это ты есть, блядь. Слушай, ну это ты есть, блядь. Ну, блядь, ты сам, потому что ты сам. Это ты есть, блядь. Это ты есть, блядь, слушай. Идрис, Идрис, дальше. Идрис, дальше. Идрис, дальше. Ты слушай, братан, ты слушай. Слушай. И потом ты меня спросил деньги, правильно? Какие деньги, нахуй, я тебе спросил? Ты меня спросил деньги из-за мила. Ты хотела, чтобы купить мила. Правильно? Идрис, либо шампунь, либо шампунь хотел купить. Слушай, Идрис, давай, дорогой, Давай, дорогой, слушай, когда вот я тебе говорю, есть там что-то был, говори конкретно, да? Ты не знаешь, что сейчас вот этими твоими словами, блядь, завтра тебе пизда будет. Идрис, да мне без разницы. Я тебе говорю, тот время, не знаю, я не... Идрис, Идрис, слушай меня. Я не, я тебя еще раз говорю, я не вспомню, братан. Я просто, и вот это все как произошло, я не вспомню. Я вспомню, ты как тот... Идрис, слушай, слушай, братан. Слушай, Да. все, что был разговор, тот день ты мне спросил такой, я не знаю, тот время ты мне мыло спросила или для шампуня спросила, я сказал, скинь мне свой номер, я тебе сейчас деньги отправляю. Так же был, братан? Не было По-братски. такого. Не был? Не было. Хорошо. Смотри, Идрис. И я тебя попросил, я тебя попросил, я сказал, я тебе сейчас что скажу, ты сделаешь, по-моему, такой разговор, если не ошибаюсь. Ты сказал да. Я тебе сказал, скинь меня 10 тысяч. Так же был, Идрис? Ты мне сказал, пошел, ты мне сказал, пошел что? Что? Что ты Ты что, сказал? попрошайка? Ты Что что, ты сказал? попрошайка, что ли? Вот я тебе ответ даю. Ты что, попрошайка, что ли? Я так и сказал тебе. Субханаллах. Идрис, ты мне ругался. Я тебе сказал, вот ты не мужчина, ты не мужик. Смотри, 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 знаешь, смотри. Идрис, что тут? Идрис, Да, дорогой, ты дай говорить. Дай ты уже, говорить. ты уже ближе к твоим вот видеороликам, которые ты... Это, дай говорит, хотя ты чё там говоришь, дай говори. И после этого, смотри, и после этого я тебе сказал, если ты мужчина, вот ты мне сказал, что скинь мне деньги, я тебе сказал, скажи свой номер, а ты отказался. После этого, братан, я тебе сказал, я что тебе скажу, делаешь, ты говоришь, да. Я сказал, скинь мне 10 тысяч. Идрис, Это дай чья фото? мне говорить, родной. Ты зачем свой вопрос задаешь и опять начинаешь меня так, не даешь говорить? Давай, Будь я буду мужчина. тебя слушать. Идрис, будь мужчина. Я вот русский язык так очень хорошо не знаю, ну, иншаллах, стараюсь и буду научить. Просто чуть-чуть стесняю. Один день, два день так буду говорить и четко дальнейшее буду разговаривать. И как надо разговаривать. Смотри. Тогда тебе придется купить у меня курс, чтобы я каждый день вышел в твоих стримах. Хорошо, и с тобой и буду купить курс у тебя. Хорошо, хорошо. Я согласен. Давай Я прямо сейчас. отказываю. Давай прямо Я сейчас. себя высокомерный не буду читать, и я не высокомерный. Хорошо, хорошо. Я не как вы. И с уважением вы, понимаешь, с уважением. Я не как вы. Смотри, ты на вопрос отвечай. Ты мне Как дай я- говорить хорошо. Смотри, после этого, Идрисджан, смотри, после этого, я сказал, скинь мне 10 тысяч. Ты мне сказал, нифига себе. И ты так мне сказал. Смотри, Я Идрис, сказал, что ты попрощайся, у меня тебе Ай деньги. Ты, ай ты, Вопрос такой знаешь, был. сопляк. Ты попрошайка, Лиса, что ли? Это Лиса, смотри, ты сопляк, слушай меня, слушай, ты, Сейчас еб... эй, Даю тебе, дай, блядь. Балабул, дай говори, Балабул, дай мне говорить. Ты, блядь, Я нахуй, блядь, ИПД, смотри, от это было сегодняшний 15 день, января, бля, от это было сегодняшний 17 день, января, нахуй, это, блядь, 17 января, от сегодняшний когда день я тебе тебя называю новый имя, Балабол. Слушай меня, Балабол, слушай. Пан, нормально, бля. Эй, Нормально, бля. эй, Нормально. Слушай. Нормально. Эй, я сейчас буду серьезный, с тобой буду по-другому говорить. Слушай меня, смотри на мои глаза. 19 часов, 19 часов, 17 января, 19 часов 7 минут, ты вложил мою фотографию из моего сториса в свой телеграм-канал. Я Давно. тебе сказал, ты кунти, правильно? Я тебе сказал, что ты кунти, правильно? А если ты не такой, откуда знаешь? Ты когда пришел ко мне, чтобы я тебе ебал, и ты, Слушай, ты такие слова сказал, слушай. Почему, когда ты сейчас перед публикой Эй, врешь? Идрис, Почему Вася, три с Вася, половиной слушай меня. подписчиков ты врешь? Почему ты врешь? А что я врал? Почему про это ты ничего Что не я врал? говоришь? А? Про это почему ничего не говоришь ты? Вот а А теперь говоришь, дай говорить. говоришь про какой-то там 10 тысяч, который у меня попросил. Как Идрис, а теперь дай говорить. Идрис. Ну, например, какой-то там шампуна. Ты ебанутый, что ли? Ты на вопрос Идрис, у отвечай. нас же был Вопрос такой был. Разговор, от чего это начало. Вот это надо говорить. Ты не Да, надо это- сразу сказать, что я откуда знаю, ты кто по жизни. Я насколько вот знаю, вот эфиром ходишь туда-сюда, хайповать делаешь, ну, видно, что ты по лицу балабол. А тебя нету ни одного капля хайпа, блядь. У тебя было 1700 или вообще 1000 человек в стриме, когда я зашел, до 5000 поднялся, блядь. Это я вам хайп даю, не вы мне. Хорошо, хорошо. Идрис. Я вам хайп, не вы мне. Идрис, ты у меня в гостях. Ты у меня в гостях. Идрис, ты у меня в гостях. Я не хочу с тобой спорить. Дорогой, давай будем друг друга уважать. Нормально пообщайся. Вопрос был такой. Почему ты именно Я 17 тебе говорю, вот, вот, когда мы начали разговаривать, я тебя еще раз говорю, мы когда начали разговаривать, мы друг друга не поняли, мы уже начали Почему мы ругаться друг друга. Разговаривать? Идрис, Почему мы начали разговаривать и кто нас звонил мне первый? Идрис, Кунелаве, дай говорить. Эй, ну блядь. Нормально общайся. Идрис, я тебя ничего плохого не говорю, дай мне просто говорить. Ну ты что-то лаешь, ну я на одного свое слово хотя Потому что вот сейчас тот время, когда мы начали друг с другом говорить, я тебя еще раз говорю, мы не поняли друг друга, мы начали уже друг друга ругаться, понимаешь? Ты дай мне Вопрос- говорить. Говори. Ребята, он мне не дает говорить, что мне делать, вгонять его отсюда. Ну зачем меня такой балабол? Когда он не понимает, ребята. Если ты не мужчина, не вгоняй. Если ты мужчина, не вгоняй. Просто дай мне. Идрис. Спроси то, что касается мне. А тебе спроси. Хорошо, родной, я тебя, вот именно я этого говорю тебе. Лангари, Идрис. до того, когда мы общались, да? До того, когда мы общались, и Вот ты все вложил- хорошо, вот все хорошо, да. Смотри, до того, когда мы общались, или на таджикский переходить? Давай, Если как не хочешь, без разницы. Смотри, то ӯ замонере ки мо суҳбат кардан оғоз карда будем, то ӯ замоне ки мо суҳбат кардан оғоз карда будем, якумин шида ай мо кӣ занг зад? Ман намедонам, ман фуромӯш кардагим, Идрис, ман же гуфтестам, ки ман фуромӯш кардам. Январ. Бародаро, то ёд нагирим, урусира бугу, бас нак. Э, Идрис, ман гуфтестам, ки ман намедонам, охи чӣ буд, ман телефон ман нигаҳ ки медонам. Ба каламеги ту занг задӣ. Ман намедонам, может, ман занг зада бошам, может быть. Не, Может. не может. Я с уверенностью говорю, что первый звонок был от тебя. Не, может Поэтому- быть, может. Ман же гуфтестам, ки может быть. А, вообще не знаю. Согласен, да? Мезана шуди. Ман же гуфтестам, ки может быть. Вот. Почему ты такие кроки из барои Ту гӯш кун мара, гӯш кун мара. Вақте ки мо гап задем, вақте ки мо гап задем, гап масъалаи сум рафт, гап масъалаи чизи рафт. Бачаҳо, шербачаҳо гуфтестанд, ки на русский бигзарем. На русском надо говорить, брат. Ребята, подожди, подожди. Я буду своих брату спрашивать. Ребята, что, на русском надо говорить? По голову да. Гӯш ки, ба лавзи худ мо як куниятат носта чӣ гуфтес? Чон гуфтест? На ке, бачо. Идрис. Бахто закам зохун ам хатан усуд метас. Это гӯш кун мара, ту, Идрис. Айносои маълим меёрум, там мезанӣ ку, дигар хел калоида Зинда калоида. Поянда бо тоҷик. Фамидасе бадбахт, конечно, хорошо, все, не надо здесь. Ассалам. Браришта, инак ассаламу алейкум ва рахматуллах. Ассаламу алейкум, я тоже таджик, блядь, и умею, владею русским язык. Общаюсь на русском и на таджикском. Очень на немецкий. Умею разговаривать. Умею разговаривать и владею, это одно и то же. Умею и разговаривать. Умею разговаривать. Ну, габза, габза. А? Ты габза, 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 габза. Шугар даира ма блогер мекунам, габза. Бест, бест, бест. Габза. Давай. What's your name? Метизоне. Ты когда начал так, блядь, себе продавать? Подожди, слушай, Вася, муха не гоняй. Подожди, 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 Вася. А будем один на один общаться. И в этом курсе, в этом, эта чудо желтая не был в курсе. В этом инциденте он не был виноватым. Подожди, долбоеб, чудо любимая козел, что говорит? Чудо перевод гуси будет, долбоеб. Гуси говори, ебаный жизнь, ты что говоришь вообще? Эй, желтый цыпленок, ты не был в курсе. Давай. Бародаро, шӯхи шӯхива, алачива. Шӯхи шӯхи тамом кар мекунем. Ҳабдами январ барои чӣ тан кружока гузоштӣ? Якум ту занг задӣ ва бо дар канали ту. Ман тура гуфтам ба хотире ки кунтӣ, ба ҳамон хотир. Ту қасам хӯрӣ дар ин кор. Но далел надошт. Барои чӣ қасам хӯрӣ? Ман тура гуфтам кунтӣ ба ҳамон хотир. Бонус. Касале кунда. И просто адреси Маъруфа додай. Гӯш кун. Ҳоҷи Маъруфа мешиносӣ? Бонус. Диди нигоҳ кун. Лангари. Хорошо, нигоҳ кун, да, гӯш кун, да, бародар, гӯш кун, бе, ба ёдум зад. Стоп, стоп, чёрный жопа, ба ёдум зад. Стоп, ба ёдум зад, ба ёдум зад, ба ёдум зад, ба ёдум зад. Ба ёдум зад. Стоп дам қапиш, балабол, балабол, стоп дам қапиш, ба ёдум зад. Балабол, бақапиш, ба ёдум зад. Дай говорит. Бе, ба ёдум зад. Ба ёдум зад. Ба ёдум зад. Қарор. Хаб кун. Хаб ки мебурмад. Хаб кун. Хаб ки мебурмад. Хаб. Нигоҳ кун. Қавса гирифтамад. Нигоҳ кун, қавса гирифтам. Ана ки нигоҳ кун мегумад. Нигоҳ кун. Тот время ту масъалаи Идибек рафт. Ту мара гуфтӣ ки қатъи Идибек мақсад дашном ҳақорат мекарден, ит ита фалон мекарден, ис мекарден, ус мекарден. Гӯш кун. Ит ита фалон мекарден, ус мекарден. Тот время ма гуфтем ки бародари азиз, замон замоне ҳаста ки имрӯз ҳастӣ, пага нестӣ. Может имрӯз ҳастем, пага нестем, мембрем. Ба хотире ки ма қатъи Идибек бародарӣ кардам, дӯстӣ кардем, и беҳтарин аст ки яъне ки дар и дунёи нами дунёи дурӯзада бародарӣ кунӣ. Дар кор нест ки инам хеле ма қатъи ту ҳар рӯз душмоно ҳақорат кунам, инам хеле гапи чапи лишний зиёдӣ. Мо ҳамин гапа гап зия сабдем, ту чуд пагру бигирифтиш. Ма гуфтам бародар, гуфтам пайғамбармон Муҳаммад саллаллоҳи алайҳи васаллам, гӯш кун, пайғамбармон Муҳаммад саллаллоҳи алайҳи васаллам, пайғамбармон Муҳаммад саллаллоҳи алайҳи васаллам гуфтагие ки мақсад аз ҳамада дӯстӣ кунен, дӯстӣ хубай. Яъне ки Худованд ин қадар гуноҳ мекунӣ, ман тура ҳамин хел гуфтаиста будам, ин қадар гуноҳ мекунӣ, ин қадар гапи чап мекунӣ, Парвардигор гуноҳта мебахша. Мо ки ба дастаем ки мо якдигарра набахшем, мо якдигар қатъи бародарӣ накунем? Мо ки ба дастаем? Мо ҳеҷ кас нестем. Бояд мо дар ҷа гап дигар. Мара савол метӣ ки барои чӣ Идибек адровардӣ? Ту савола айдаҳани ма, ҷавоби маро ношунида ту барои чӣ гуфтаси ти гапҳоро ма дар бародар гӯш кун, ма ба Худо запсд ҳаста Идрис, ту мара гашти гуфтӣ ки ма вақте ки аз Худову Расул гап задам, Идрис, ма аз Эфирда? Ози эфирда? Ту дар ҳамин ҷа вақти қатъи ман разговор Нафаҳмидам, айсар, айсар мунуш, бахшиш, айсар мунуш. Ту гуфтӣ ки ту мардаки, ту мардаки, ман гуфтам мардаки надорам, дакана ту гуфтӣ ки ту кунтӣ, ту кунтӣ. Ту ҳамин ҷа сар кардӣ, дар давоми разговор ту гапа сар кардӣ ки Барои ки гӯш кун. Барои ки вот как сейчас ты меня не даешь говорить, братан. Вот как сейчас не даешь говорить. Просто дай мне говорить, чтобы спокойно будем решить эту проблему. Сейчас из этого кружока, который ты сам записывал и вложил, сейчас из этого мы выясним, кто кому не дал договорить. Нет. Хорошо? Ты зачем как это свои, вот это, своего устода делаешь короткий-короткий видео, ты мне показываешь, вот на это отвечай, на это. Не надо так слушать, потому что это все у меня есть. Здесь я о чем разговариваю, ты что, ты вообще ебанут, что ли? И канали кай? Канали ма. Ман дар инҷа атрибут мондам ё ки ту? Ма. Барои чӣ полный намонди, атрибут монди? Ба хотире ки гуфтаистам ки ма ҳамин чиза гирифтам, ҳамун замон мондам, ин видеоҳо дар ман ҳастанд ҳамааш. Ман дорам. Ман медонам видео дар ту ҳастай. Ту ҳам медонӣ ки ин видео дар ман Ин ҳамин ҳастай. ранги ҳози ворид, нигаҳ кун, Идрис. Ин ҳамин ранги ҳози ворид, ту мара ай говорит, Идрис. Медонӣ ки ки кия гап занӣ намондай. Розӣ? Э, субҳоналло, Идрис. Ма ҳамаи чизаш ҳаста, э бародар. Ма ҳамаи чизош ҳаста. Просто ту мара намонди, гап задан намонди, бо чиз кард. Барои чи ҳақиқат қабул намекунӣ? Идрис, барое ки ман уже чанд ка гузаштагия, ман ӯ ёдам да нест, не ки ман гуфтаестам ки дар инҷа ман виноват нестам. Ман тура вақте ки гӯш ки, Идрис, ҳама ча биё гап зан. Израил аз эса удали чӣ кунем? Ми ҳакия байрақи Израил аз эса. Идрис, чӣ? Чӣ? Мисол, баъд аз сари байрақ мондагия дар ҳамин ҷа чӣ удали чӣ намекунем? Ку? Комментарияш байрақи Израил пожда ми Ман ҳамаишага. Комментарияра ман намебинам, ту девонаи чӣ ту? Модераторо, Бобоҷон 88 гу бинаша охи. Гӯспанда. Иҷа нест, Бобоҷон 88 даҷа штак неста ку? Дига модераторо, боло зарон миҳа навиштагӣ байрақи Ина чор нишкан бирафт, тамом ина ман намедонам модераторои ман ҳастан нестан, дар иҷа намедонам. Нигаҳ кун. О, ана ба ақл шуди кампарак кунут хаб. Ана нигаҳ кун. Просто ман тура фаҳмондамад, ман тура мусулмонӣ қати фаҳмондамад ки мақсад пайғамбармон Парвардигор худаш ира аз ҳамада гуфтагиай дӯстӣ кунем, бародарӣ кунем. Ту мара бародар гаштӣ, гуфтӣ ки ту иҷа ай Ислом гап назан. Ай ислом гап наза. Ман гуфтам, э, баъд ман қаҳрм кард, баъд ман душмонат кам. Гуфтам барзояндат налат, гуфтам ту, гуфтам бадбахт, гуфтам ту чӣ хел мусалмоне ки ман аз ислом гап задастам, ту мара мегӯӣ ки аз ислом дар иҷа гап наза. Конечно, ман тура гуфтам. Барои ки дар ҳаққи ислом гап зан, шина долбоёб дигаш бо байрақи Израил. Э, Те, которые отправляют флага Израиля, блядь, сейчас всех выебу нахуй. Помните этого, блядь, и зафиксируйте у себя в мозге. Я вас всех ебал нахуй. Нацисты, блядь. Дальше продолжай. Анам хеле, короче. Анам хеле. Тамом кардӣ ака? Гап зан. Мемонӣ ки гап занам? Не, ту гап зан, гап зан, гап зан. Яке. Биё, ай ҳамин як минута ки якум мондагӣ, ай ҳамин мо мекунем ки чӣ кира гапзанӣ намонда, розӣ? Салам Даже алейкум всем, братья, добро пожалуйста, братья, узбеки, таджики, любой, без разницы. А, Смотри, гап зан. Ҷойда ки худат савола метивӣ, мара гапзанӣ намонӣ ки ҷавоб доштам. Ка бародар? Дар ҳамин як минута, дар ҳамин як минута яке. Э, гӯш мекунӣ ё не? Гап зан, гап зан, гап зан. Нигаҳ дар ҷа ман мегӯм, Идибек ҳам барои чӣ мисол овардам ки ту намемонӣ ман гап занам, нигаҳ чӣ мегӯӣ. Не, Идрис, Идрис, нигаҳ ки да, той тари короткий короткий намонӣ, хеле тари гап нест, да, гӯш ки да. Да канали ма полный видео ҳастай. Да канали ма полный. Ака шера метуме, чӣ наметун, нетуме. Э, гӯш ки. Да канали ма полный ҳастай охи. Э, не, охи, канали ту ма да интереси нест, гӯш ки, ҷа дигар разговор буд. Зачем ты здесь газуешь? Не надо газовать, да, то сейчас у тебя тормоз сломает, блядь. Э, слушай, слушай меня. Эй, баран. Глазами так не смотри на меня, ебаный. Нормально общайся, блядь. Слушай меня, э. Блядь, ты клоун! Ты же как клоун, нахуй! Это ты клоун! Балабол, слушай! Ты не можешь быть серьезным человеком, но я за каждую высказанное свое слово отвечаю, что ты в конце этого инцидента, эту суету проиграешь все. Именно в конфликте со мной ты проиграешь. Слушай, слушай, черт. То, что я здесь, то, что я здесь сижу так спокойно, так с тобой так разговариваю, ты не думаешь, что я... Я думаю, что ты какой-то баран, который только что вышел из сарая. Кто, я вышел из сарая? Да, я думаю, что ты какой-то баран, который только что вышел из сарая. Я не баран, я человек, который... Я человек, который такой мужик, вот ты не хочешь со мной встретиться, вот боишься. Вот, какой боишься. Такой мужик? Боишься, какой вот мужик? Смотри, даже смотри, я... Это было с января, и ты несколько раз, блядь, ты несколько раз отправил домой, блядь, и потом ты сам отказался от того, что я сказал тебе, что вот эти были твои люди, даже в прямом эфире я спросил у тебя, а ты отказался от... Я тебя даже раньше сказал, я их не знаю. И был такой момент, который мы посидели, ребята, мне... Слушай, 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 слушай. Тот время был... Слушай, слушай. Заряд остался, братан. Давай, повербанк, блин. Нет повербанк. Ай, удлинитель, принеси им это новый кабель. Удлинитель кабель. Накунем вақто бародаро, мо ҳам мегем Русия ёд бигирем, шумо ҳам сағирои моро ҳам душном кардесе. Накунен охи бача. Э, вақто накунен охи хеле бача. Ҳа бача, одамо ҳеч Русия наметонан, намедонан, мебуроянд, гап мезананд. Гап назани, гап назани, аз сари қаврат ёд мегирӣ. Ҳа бача, монен мо гап занем, монен мо ҳами шарммон бипара. Бас шод мешем. То сағиро ба ҷое бинависоне ки ака то ёд нагирӣ, хаб накӣ. Шура чӣ да берам ро миса дивона и чӣ ту? Ба ҷои шумо сағиро ба ҷое бигӯем ки ака то ёд нагирӣ набуру анамиҷа гап зан ами хел ки ёд бигирӣ шарми руд бипара. Сағиро душмон мекунӣ накунени хеле, а? Мара кулка бош бихон, гзира бихона. Кор кисе. Лангари, биё давай па мардаки, пасука мардаки. Не, наметона ака. Ба худо и наметона, и ҷои мада бия наметона, когда худаш да боша метона. Э. Як бор мардаки гап. Бародаро, подписаться кунен, подписывайте на наш канал. И у нас каждый день выходит хорошие видео, и посмотрите, нажимайте колокольчик и ставьте лайк. Братья мои, и поддерживайте меня. Слушай, заткнись, я со своими братьями разговариваю. Ты заткнись. Давай я помогу тебе, бля, с русским говорю, нахуй. Я что плохого сказал, бля? Смотрите, дорогие братья и сестры, дорогие друзья, которые все находятся в этом эфире, обязательно подпишитесь на этот канал, поставьте палец вверх, потому что у этого господа нет никаких пальцев вниз. И также есть такой YouTube-канал, как Идрис Каюм, который разоблачит всех этих мошенников, блогеров, гуспандов. И также подписывайтесь на него тоже. Ну, сегодня я буду разоблачить этого гуспанда в его прямом эфире. И вы все это посмотрите и охуеваете от этого. И мы Да, дальше да, продолжаем. Смотри, да, Давай дальше. Зачем, слушай, да, зачем ругаться? Зачем, а? Какое ругаться? Ты же Бобой Лангари? Ну, я Бобой Правильно. Лангари. Я тебе вот эту автобиографию тебе про твоего этот аудиторию сказал. Ты слушай, Твоего. балабол, ты ничего не знаешь. Балабол, слушай, ты ничего не знаешь. Еще ты про меня ничего не знаешь. Ничего, Я понимаешь? про тебя все Ты про меня Я еще ничего не знаешь. Ничего. Ты даже не знаешь, кто я. Ты даже не знаешь, кто я, где я нах... Открывает сборы про мертвых, чтобы отправлять их на родину. И разменяет этот сбор 50 на 50. Ну давай вот докажи. Если вот ты мужчина, докажи. Несколько видеодоказательств выше, блядь. В канале Ахен Это, Шариф это не до... Слушай, братан, это не доказать, это не доказать. Нет, это не доказать. Тогда давай, ты докажи то, что сказал про меня. Я Давай. тебя сказал, что у меня сейчас нет второй телефон, чтобы ребяту показать, ребята. И будет это время. Он, Слушай, он слушай. у других. И все, твои голосовые, твои кружоки, все видеосообщения, все у тебя в твоем канале. Я только про этих скажу. Спросил, сказал. Слушай, балабол, слушай, тормози, слушай, посмотри. Балабол, У меня потому что будет, ни одного у меня второй телефон будет. Я вот всех покажу, что у нас как произошло вот это. Я вот вставляю, что Когда будут ребята увидят, что они все будут узнать, что, о чем у нас был разговор. Это когда будет? Ну, будет, будет, не переживай. Ты же обещал, что ты, когда начал разговор, вы все вдвоем. Потому что Все я эти не хочу, потому что я не хочу чужой грехах показать всех. У меня нет такой характер. Это, слушай, это ты понимаешь, это просто, ну, это не мои контент, понимаешь? Просто иногда, ну, на самом деле надо вот с такими, как ты, барану, надо показать, что и надо обосновать, что вы так. Что? Баран, это твоя кличка, не моя. Что? Баран, твоя кличка, не моя кличка. Смотри, смотри, козел, смотри. Смотри на. Чего намемонӣ гап занӣ? Ҳа, чӣ чӣ хел пас карда? Ай? Овозат беҳад пас шид. Мега ки вақте ки дар як разговор рафтаистай, агар фората ки дар ҳамин разговор побеждать кунӣ, бозам як уроки мавата ки фақат собеседникта гӯш кун, ки чӣ саволот мета, без шир. Ма охир гӯш кун, когда соперника гӯш кун, когда соперника правильно боша, охи ту шумо нигаҳ кун, шумо соперникои хеле медонӣ чиен? Балаболен. Ту қади устодат короткий короткийра мегирен, против мардум мекунен. Ну зачем это? Дар канали кӣ буд? А? Ҳамун короткий ҳози ман нишон додум, дар канали кӣ буд? Барое ки ман худам ира мондам, на самом деле ман ира мондам. Ох, гӯш ки, а поёша чӣ ба ишон наметӣ? Поёша бурукта ишон карда, чӣ ба ишон наметӣ? Бурукта поёша ишон карда, ишон наметӣ? О, поёша ишон те бурукта кашиди, ишон доди ку, ё ки болош набуд? Я тебе отвечаю, что ты там тоже отрывок оставил. И свое плохие говны слова. Ман мондам то, что ман мондам, то когда-то ты. Ты не все показал. Ты только маленький кусочек Охи, поставил. уҷа ҳамун майда меброя, уҷа бисёр намеброя, ты худат медонӣ ра. Эй, долбоёб. Ты записи экран когда ҳисабди, камера ка ҳисабди, полностью И экрана. И что? И что? Да. Именно наму қирбиёе ки Ҳамун короткийша мондам, охи, ҳамун короткийша мондам. Покизаш. Медонӣ ба чӣ хотир мондам? И это мои мнения, ман ба хотири мондам, ки ман мардакам, ту бурук тасини ман бадар кеста, кунтиёи хел мекунанд. Ман дар кавдум бурук ма. Но ты шом ти ҳамун видеора ина, охи. Ин ҳамун видеора шо. Не, ман бадар кардам ҳамун бурук ма. То что бадар карди, накарди, ремента гирифти, бадар ту шом бите, охи. Ремента гирифтӣ, кашидӣ. Телефонате ҳоз ман доступ по ссылка метиҳам, поделиться мекунем ссылкара туда, телефони хайдро нишон шудам. Эй, 4 соата наму ай аввале ки сообщение навиштагид ку то мара заблокировать карданта дар Телеграм, то мара заблокировать карданта дар Телеграм, запись намхали, ягон ҷош но канда, но чаконда, ҳамаш ҳастай мада. Ту ира нағз медонӣ худат. Ту мара гӯш кун, когда ман виноват бошум, барои ман фарқ неста, проблема неста ёхе. Ям туда шансе барои чон тесам ки Э, ту мара шанс нате. Э, бача, ту мара шанс нате. Ин шансҳои ман дорам, алҳамдулилло, худо мара шансҳои надод, ман ба шанс додан ти эҳтиёҷ надорам. Шансҳои панҷора панҷора мегӯӣ? Охайна нигаҳ кун. Ман гуфтам, худованд мара ин шансҳоро дода, бест, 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 бест. Худованд мара ин шансҳоро дода, панҷода панҷора. Охай, худованд тура мегӯяд ки наи одам да кӯмак кун, ту мегири панҷора панҷош мекунӣ. А теперь докажи. Ты мужчина. То, что те люди, которые ты открыл сбор, они не обосновали этого. Они сказали этого. Где так доказал, где-то твоя сестра выходит, мне говорит, что-то Лангари меня, не знаю, шпили-вили сделал. Ты поверишь его потом? Ты его веришь, если так скажет? Если он так скажет, ты его веришь? Не задевай. Ты не задевай в семью. Если так скажет, ты веришь, я тебе говорю? Я в семью говорю. Ты не лезь. Ты сейчас сам позоришь. Ту гуфтеста доказать ки, раз ту гуфтеста доказать ки. Не лезь в семью, говорю. Эй, ту гуфтеста доказать ки, раз ту гуфтеста базара ноль, просто доказать кун. Раз ту занакорон. Ма гуфтестам ки, клянусь, гуфтестам, ма амвора намешносум, намедонам. Ман намешносум, намедонам. Ман намешносум, намедонам. Чӣ? Ма та берину намедонам куҷоай. Интернети чанд сумай? Интернети ма созе, алҳамдулилло. Ҳад барои чӣ часпиди сехай? Ё кам компаниярам пас реб кади панҷора панҷо сум шуда дай. Айма, айма нормальный ай. Часпидеста, бародаро? Интернети ма часпидеста, бародаро? Пайдо мешай нахуй. Бародаро, часпидеста айма? Лангари. Лангари. Ҳоили мешай ки ноҳақ буди, ҳамунҷа мара душмон кардӣ ва ҳам хел туҳмат кардӣ. Қасам ба номи Аллоҳ, ноҳақ нестам. Когда ма ислом гап задам, ту гуфти иҷа ай ислом гап назад, ту иҷа ҷо ай ислом гап зестай, баъд ман тура гуфтум. Як тарафам барои чӣ? Ба хотире ки ту илми динӣ надорӣ. Гӯш ки да, охи ма тура амри маъруф накардам, ма тура гуфтестам ки вақте ки ту мара гуфтӣ барои чӣ ту хати Идибек ҷура мешавӣ, гӯш ки, ман гуфтам ки пайғамбармон Муҳаммад саллаллоҳу алайҳи васаллам, ман гуфтам Парвардигор, гуфтам ҳамин дружнагира мехоҳад Парвардигор, гуфтам ин қадар мо бандаҳо гунаҳгорем, гуноҳи моро мебахшад, мо кӣ будастем ки гуноҳи як каси дигарро набахшем? Фаҳмидӣ? Ман тура нам хеле гуфтам, ту мара вообще дигар гап гуфтӣ, баъд барои ҳам қадар уже мо сар кардем. Та бо пайғамбар баробар накунӣ, неки Чима? Яке Чима? Баробар накунӣ ва амри маъруф ба ягон кас накунӣ, барои ту ҳаққи ин корро надорӣ. Э, бародар, охи барои чӣ шумо инам хеле ки вақте ки гап мезанам, баъд мегӯӣ ки ту хита ба пайғамбар баробар накард, ту хита ба фалонӣ баробар накард, ту хита ба ҳеҷ баробар накард, дар ҳолате ки ман нормальный гап задистам, дар ҳолате ки ман ягон гапи чӣ гап назадастам, дар ҳолате ки ман нормальный гап задистам, барои чӣ? Ман агрессивно гап задистам нисбати ту. Ту диққат, душмон ҳақорат кардӣ, фуромӯш кардӣ ҳозир. Охе, ами биё ранги аму парин двори кай, дар куҷо, чӣ хелӣ хелӣ шид, чӣ корум карда, итари нака, ами мардак шада просто. Ӯ парини та лесида тозат карда, хушвакт кай пеши ман роид карда ку. Вкуси ман ранги шумо ори гуфти гапо ба бача нест. Охи, шумое наму хеле, ами худтоне наму хеле. Ай куҷо медонем ин чизо? А? Ту ки набошам тари ай куҷо медонӣ ҳамин чиза? Одаморо мешиносӣ ки комуш чӣ хеле. Ман ӯ хеле нестам, бародар. Ман ӯ тари нестам, алҳамдулилло, шумоенам ӯ хеле. Значит, там тари. Лабай. О. Кай гапи гуфтаи та ҷавоб медиҳӣ? Фаҳмид бози. Хоб, бози фаҳмидам. Дани очхат. Эй, ту гӯш кун мара, ту гӯш кун. Гӯш кун да. Не, мара иҷа додан гӯш кун да. Ту мардаки, ҳа? Ту раст мардаки, ту намҷа 50 да 50 гуфтеста. Баги доказать ки мардаки. Ту туҳматҳои дақи мара кардаи та доказать кун. Чизе ки Э, дурак, ман тура гуфтестам ки вақте ки бародаро нигаҳ кунед. Ҳамин мардак биброра брукша бадар кунад, ременша бикаша бадар кунад, бигам хе брукша хеле мақсади бадар кардан боша, ҳа? Мақсади бадар бестак, э питух, бе гап занам. Нигаҳ кунем бародаро, ҳамин мардак, ки мардак гап задестай, ҳамин тасмаша бадар кунаву ба ҳамо вақте ки ҳамо ё ки ман намедонам мардинагиша ишон медод ё ки кунша ишон медод, чизиша ишон медод. Шумо ҳам хеле марда, шумо ҳам хеле бачара кунтӣ мегӯед, кунтӣ ҳаста ё ки нестай? Вақте ки мехези мардаки, хати як мардак гап задестай, насиҳат кестай ки ҳамин кор чизи ту нест, ҳамин кори хеле нест, мебурам хеле чиз мекунад. Мардаки дар ин нестай. Ту гӯш кун, ту гӯш кун, гӯш кун, ту биё ина гӯш кун. Ту ҳози мара биё доказать кун ки ман дар куҷо хурдам хеле. Шумо чӣ қадар айдин би ман задем, гӯш кун, бестак, як бор гӯш кун. Шумо чӣ қадар айдин би ман задем? Биё. Кун ки аму туҳмати кардагӣ ту ростай. Ту гӯш кун мара. Охина мардум худаш гуфтеста, ман гуфтеста, мега кунтиё и хел мекунанд. Мега ки кунтиё мекунанд ин хели. На он 3700 нафаре ки дар он таштегиай, на он 50-60 нафаре комментари навиштаистай, ҳамво намедонанд инсидент чия. Барои ту видеоро пура намондай далбаёб. Инсидент ҳамие ки ман тура насиҳатат кардеста будем, бародар. Ман тура насиҳат кардеста будем. Ман тура чизо гуфтеста будем, ту хести. Ту якумин гапи гуфтагӣ апата бугому сияфа гуфта будӣ. Якумин гапи зангизагӣ. Чӣ та бугом? Апата бугому сияфа гуфта будӣ якумин Чӣ ба зангизагӣ. дурӯғ мегӯӣ ки? Чӣ ба дурӯғ мегӯӣ, Идрис? Аз Худо наметарсӣ? Э, Идрис, гӯш кун да, Идрис. Ба номи Худо қасам, Идрис, то як кас мара дашном ҳақорат накунам, ман дашномш намекунам. Биё ман тура як гап мегӯм, Идрис. Ту мардбачаӣ. Бе, Идрис, ту ман ин саволот да ҷавоб додам, ман пидараз ҳамин саволи ман да ҷавоб бите. Ту ҳамин саволи ман да ҷавоб бите, Идрис. Идрис, ту ҳамин саволи ман да просто ҷавоб бите, э пидараз, ту гап наза. Ба Худо меброрам. Ту саволи ман да ҷавоб бите, баъд гап зан. Ту наброр мара. Ҳамин саволи ман да ту ҷавоб натӣ агар Ман ҷавоб наметам, когда ту саволи ман да ҷавоб натӣ. Э пидараз, ҳамаи саволот да ҷавоб додам. Ту ҳамин саволи маро ҷавоб бите аз барои Аллоҳ. Аз барои Аллоҳ. Аз барои Аллоҳ ту ҳамин саволи ман да ҷавоб бите, ман ба Худо қасам ба ягонагӣ Аллоҳ мегумуд ку. Ман даст ма мебардорам, ҳеҷ чиз намегум. Қасам ба ягонагӣ Аллоҳ. Идрис. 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 Бигӯ ки ту бигӯ ки валлоҳи биллоҳи таллоҳи қасам, бигӯ ки валлоҳи биллоҳи таллоҳи қасам, бобои лангари, ту 50 да 50 кор мекунӣ. Амира бу қасам бихе бигӯ. Ин чизеро ки ма дар видео дидам, Чӣ? Э бародар, ма гуфтаистам, ту мусалмон ҳастӣ? Ту мусалмон ҳастӣ? Ту мусалмон ҳастӣ? Ҳа? Э бародар, ту мусалмон ҳастӣ? Мусалмон ҳастӣ? Э бародар, мусалмон ҳастӣ? Ман савол додастам, мусалмон ҳастӣ? Ана гӯш кун, валлоҳи билло, э бародар, валлоҳи биллоҳи таллоҳи қасам мехӯрам, Ягом зоти одама, ягом зоти одама ма нагуфтам ки ту мара ё ки 50 та 50 да 50 мте, ё ки 100 ҳазор мте, ё ки 60 ҳазор мте. Валлоҳи биллоҳи таллоҳи қасам накардам. Ту қасам бихӯр, ту қасам бихӯр ки валлоҳи биллоҳи таллоҳи қасам лангари там хеле қасам ба ягонагӣ Аллоҳ аз ту бахшиш мепурсам, мебро мерам. Қасам ба ягонагӣ Аллоҳ. Яке хушрӯ гапҳои ман аҳамияте ки ман чӣ мегӯям, фаҳмидеси? Хушрӯ ба гапҳои ман аҳамияте ки ман чӣ мегӯям. Ман гапҳои туро аҳамият наметам, э бародар. Гӯш кун, Идрис, э Идрис, қасам бихӯрам, қасам бихӯр. Валлоҳи биллоҳи таллоҳи қасам, чизере ки ман дар видео дидам, ҳамуро ман гуфтаистам та ва айти ирам пурсидаистам та. Хорошо, хорошо. Ман тура гуфтаистам ки валлоҳи биллоҳи таллоҳи қасам. Идрис, гӯш кун, серьёзный разговор, серьёзный шака. Тамом, чизе ба шӯхӣ пухӣ гузашт, нигаҳ кун. Валлоҳи биллоҳи таллоҳи қасам ман хӯрдаистам. Имон ба Аллоҳ дорӣ? Ягона нафаре ки ман ба ӯ имон эътиқод дорам, ин танҳо Аллоҳ аст. Ҳазор раҳмат. Пас ман мусалмон ҳастам, ман мусалмон ҳастам. Ҳозир ман тура гуфтам, ту маро боварам кардӣ ё ки накардӣ? Ман аз ҷумлагоне ҳастам ки мусалмон ҳастам, мусалмон. Ту маро бовар кардӣ ё ки накардӣ? Идрис, ту маро боварам кардӣ ё ки накардӣ? Идрис, баъди ҳар кори кардагӣ, баъди ҳам ҳар гапҳое ки гузашта, қасамҳои беҳуда хӯрдӣ, ман тура мунофиқ мешуморам. Барои қасами дурӯғ хӯрдӣ. Идрис, ту причём ту паданалати, ту модарлаънати, ту ман намедонам ту аз куҷои, аз кадом тоифаи қавмӣ. Ман тура гуфтаистам ки ман мусалмон ҳастам. Ту мара мунофиқӣ гап заестай. Мон овозша мара иҷа галасҳои шамон ҳозир бимонед. То нами чизо бояд дар кор бошад дама ҳозир монаш. Ман ҳозир мунофиқиро нигаҳ ки чӣ хеле шон метам. Ку ки аст мунофиқ? Қарор бишӣ, ту қарор бишӣ бародаро. Раз серьёзный, пас бибине ки и чӣ ҳақорато мекунад. Ман Эсеб Шарипова айзанаш ҳақорат кардам, и дальше мекунам. Гӯш кун, ба хотире ки тӯҳмате дар ҳаққи ма кард. Якта гӯш кун, якта. Дуюмаш ки ҳозир гирифтай овози мара запис кардай дар акай Бобоҷон мондагиай. Бобоҷон барои мара бародари қиёматиай, фаҳмидӣ? Ман хостам тура бародари қиёматӣ бугум, разбор накунем, чиз накунем, не ки нигаҳ кам ки ту бисёр паданалат одам дай. Гӯш кун, не ки Эсеб Шарипов на мардакай, на ҷивонмардай, фақат як кор дорад ки тӯҳмат мекунад. Ҷазакаллоҳу хайран. Ӯ дигар ҳечи кор карда наметавонад. Бимонаш, бимонаш. Бародаро, шумо нигаҳ кунед майра чӣ хел май иншоалло ба амраи Худо доказать мекунем. Нигаҳ кунед киҷо шудаме. Ба пеш ҳамин сурати ба пеш нависондагия сурати ҳамира майра эй чорт, ман тура ишон метам, ту мардбача бошӣ, ман тура ишон метам. Сурати ҳамира будро биги. Баъд нами ба пеш нависондагия ку лангари мега ту мусалмон нести, ту як бизи мега. Агар ту бизи мара доказать накунӣ, ман язнат мешавам. Небинем ина. Иса биги, иса биги. Ту қарор бишед яҷо бестак да кунӣ задан. Бестак, бестак. Ма бародаро, ма гуфтаистам ки Бобоҷона ма дашном накардам. Ма Эсеб Шарипова дашном кардагиям, мара гирифтан, гирифтан, монтаж кардам, Бобоҷона мондам. Кумай. Шумо бестен, ма галасавоям монум то не мардам. Шумо бестен, бестен. Сурат амира ҳар рӯз гӯш мекунем. Ина. Ина. Бародаро гӯш кунед. Бародаро гӯш кунед. Бест. Прямой номро навис, чер адрес қад навис. Ман ҷаватраи он касига нестам, меом наму хоҳарчата дадрин говаратон мегом. Наму гулаки майдакита таваллуд ношида мегомуш. Фаҳмидаси? Кӯдаки майдаки ки таваллуд нашида, намуро меом мегом. Ман дар словом отвечать мекунам дар любой ҷо. Дар даҳани зотта мегӯм, авлодта мегӯм, ҳамаи авлодта мегӯм. Навис адреса, номерои телефонта, модари тра магӯм. Бародаро, шунавидем? Бародаро, шунавидем ё ки нашунавидем? Ин ҳами бадбахта, ин ҳами бадбахти беномус, ина, ина, ина. Охи ту мегӯӣ, ки падарлаънатш нагӯ, бародари азиз, чӣ хел ман нагумаш дар ҳолате ки хича мусалмон мегирад? И ман гуфтестам, ки бародарон, ами хелем хеле. Эш, эш, пӯш. Ҳе кунчирк, иси нигаҳ кун. Ҳе кунчирк, ман қатта гап зестам. Ҳеш пӯш. Гӯш кун, гӯш кун. Прямой номерота навис, черн адрес қад навис. Ман ҷаватраи он касига нестам, меом наму хоҳарчата дар дрин говаратон мегӯм. Наму гулаки майдакита таваллуд ношида мегӯмуш. Фаҳмидаси? Кӯдаки майдаки ки таваллуд нашида, намуро меом мегӯм. Ман дар словом отвечать мекунам дар любой ҷо. Дар даҳани зотта мегӯм, авлодта мегӯм, ҳамаи авлодта мегӯм. Навис адреса, номерои телефонта, модари тра магӯм. Бародаро, шунавиден, ҳамин дашнома ту кардай? Бест, бест. Хоҳарчата дар дрин говаратон мегӯм. Наму гулаки майдакита таваллуд ношида мегӯмуш. Номерои телефон навис, равон ки, навис, равон ки, ман якорам зани отатам, зани очатам, зани ҳамаи авлодтам мегӯм. Ай туя якм сар мекунам, баъд ай отат, баъд тонам кӯдак говарав даи тонам. Анак ту мара бугӯ, ина нигаҳ ки, ту ҳами дашнома ту кардай? Дашнома нигаҳ ки, садои маҳай, ман гуфтестам, ки овози маҳай. Ҳами дашнома ту кардай? Бест. Ҳами дашнона ту кардай? По факту гап за. Ман гуфтестам, овози маҳай. Ты, яъне ки ты, правильно? Нигаҳ ки. Бестак, Идрис, яъне ки ҳамин одам ты, правильно, э бародар? Бо бародарат гуфтестам. Кун, ту сабр кун, вақте ки ту факт Ту як минут бестак, ман тура бугуму тохӣ. Э бача, ту як ҷои гапа гап задӣ, ман барои ҳам қадар мегӯм. Гӯш ки, ту барое ки мунофиқ гуфтӣ, ман тура ина бировардам, ишорсам. Ҳамин ту ҳастӣ, э бародар? Ҳамин ту ҳастӣ? Идрис, Идрис, матра, Идрис, матра гуфтестам, ки ман саволои хунда ҷавоб бигирам, баъд ту бес ман. Ты вообще ебанутый? Э, бародар, гишнада подписаться кне, буги кателак табио гишна. Э, гишна буги кателак табио подписка. Ака, гӯш ки мара. Идрис, ака, гӯш ку. Идрис, ака, гӯш ку. Э, Идрис, ту як бор мара нигаҳ кун. Биё, ман охир ман ин қадар тура савол додам, ту дар чишми ман нигаҳ кун, ки ман саволом аки бигирам, э бародар. Барои чӣ ту дишхелӣ мекунӣ? Э, буд мужико, мардак ша як бор. Аки, гӯш ку, бародар. Ма қасам хӯрдам, ки ҳамин корро накардам, ҳаром нахӯрдам. Ту дар ман бовар кардӣ ё ки накардӣ? Баъд қасамое ки дар эфири Исмоил хӯрдӣ, ки валлоҳи, биллоҳи, таллоҳи қасам хӯрдӣ. Э бародар, ту гӯш ку мара, ман разговори ма дар ҳамин ҷай, ту гӯш мекунӣ ё ки намекунӣ? Идрис, ту мардаки, ту чиба савол метӣ, ман ҷавоб метам, ту ответ наметӣ? Савол надодам, ту савол додӣ, ман ҷавоб додам. Э бача, айму аввали, ай аввали эфир ту савол додӣ, ман, бародар, ҷавоб додам. Ту мара бугӯ, ки ма ҳамин чизода ҷавоб додам дар ту. Ту мара ҳамчун бародари мусалмонат бовар кардӣ, ки ман ҳамин корҳоро намекунам, э бародар? Агар ман бикунам, бо мегумуд, ки ки Идрис, ман мегумуд, ки ман ҳақ дорам, ки ҳар як ҷое ки бирам, бигум, ки ҳаққи ман ин қадар сум мешавад, и ҳаққи ман, и ҳаққи ман, ҳақ дорам, бародар. Не ки дар ҳолате ки ман намекунам, ҳамин кора накардам, ҳамин кора мегумуд, ки бародар, ман накардам. Ту нагуфтам як каса, ки мара ҳам қасум бите, хеле бите. Ту а теперь мара бугу, ки ту мара бовар мекунӣ ё ки накардӣ? Бача, бас кун. Барои чӣ дар эфир Исмоил валлоҳи, биллоҳи, қасам хӯрдӣ, дурӯғ гуфтӣ? Идрис. Ма тра гуфтестам ки ма ҳози тра гуфтестам ки бародар, ман накардам ҳамин кора, ма гуфтестам. Ту бигӯ ки бовар кардӣ ё ки накардӣ? Накарда бошӣ, ман мебурам мерам. Майра биза. Ман мебурам мерам. Тоз я тавре кади ки якта голосовое ки ма кадом барои ким кадом кориш даштон карда хонди ки ин разговор никак бени касае. Душмоне ки ман кардагим ту да вообще масъалаи дашмону мунофиқ гуфтани одама майра бировардим, тра доказать кардим, э бародар. Мунофиқ гуфтани да ман ҳозир тра доказать мекунам. Ту мара ягон мунофиқ будан ман ҳеч ма доказать накун. Ман тра гуфтаестам ки масъалаи Идрис, ту мардакачиё ки нестӣ? Барои чӣ ту доказать мекардай? Ман чизе ки по факту дорум доказать. Окей, бача, ту по факту наки, ту мара бигӯ ки ма ту ба чишма дидай ки ман ҳаром хӯрда бошам. Мардак ворӣ. Чӣ гуфтум эй? Ту хеле гӯспанд ё ки лангарӣ? Ту ба чишма дидай, надидаям хел аст? Гуфтаистам ки? Э, надида бошӣ хорошо. Нигаҳ ки, Идрис. Ҳами Шӯҳрат бига ки битея ҳаҷара ҳуҷурат ки неметиш? Ман бигӯм, боз гуфта дунё гапи дига. Охи не, Идрис, барои чӣ ту як каси дигара бовар мекунӣ тогда? Гуфтаистам та. Не, тогда ту ба гапи мардум кардестай, гӯш кун. Ман медонам ки тура нав ёбрат ҳами коро дар настроит мекуна, роид мекуна. Ман тура мегӯям ки ту мара бигӯ ки ман тура мегӯям ки ту мара бигӯ ки ту дар ман бовар Идрис, ё биё гап занем, ё ки мебуроримат бародарои дигарро добавить мекунем. Ту мара бигӯ ки ту ма ту бес бес ман тура гуфтам ки валлоҳи иллоҳи аллоҳи қасам, чизеро ки ман дидам одамо показания дода нисбатат, ман ҳамуро гуфтам ва ям савол буд. Ту дида ягом чизе ки ман карда бошам ҳамин кора мегӯм, э бародар. Ман гуфтаистам та ки валлоҳи биллоҳи таллоҳи қасам, ҳамун чизое ки ман видео дидам. Одамо бигӯянд Идрис, Идрис битея чикчикит ки неметӣ? Охи нигаҳ ки ту як гап Охи не, ту ба гапи одамо рафтестай, охи э бародар, ман тура гуфтаестамад ки ман тура гуфтаестамад ки ман ҳамин занакҳоро даже намешиносам, бисмиллоҳи раҳмони раҳим. Барои чӣ хайти дусаду чанд нафара ай қафои гапи худат бурдаистӣ? Ман чӣ хеле дусаду чанд нафар ай қафои гапи худам чанд ҳазор нафар қафои гапи худат бурдаистӣ? Чира? Дусаду чанд ҳазор нафар ай қафои гапи худат бурдаистӣ? Ай қафои гапи худам бурдаистам ба хотире ки ман сағира неправильно нестам дар ҳаёт, ман сағираи правильноем дар ҳаёт. Правильнои лангарӣ? Ба калам мерафт. Ҳа? Темаи худ монда ки якум занг зад, ту ҳамеша мара бугӯ. Э, ту куҷо темара мебарӣ? Ту масъалаи 50 дар 50 гуфтеста, биё. Охе, гӯш кида, э, гӯш кида. Мардбачаҳое ҳастанд ки алҳамдулилло, эй Идрис, мардбачаҳое ҳастанд ки алҳамдулилло намихеле гуноҳи мара биёварем, намихел мегӯянд ки ака намихел гуноҳ дорӣ, рӯи рост мебурянд меганам. Ҳамира пас ки дар ширшири ҳамин бало. Не ки пастаршон чӣ кор мекунад? Дарвехи ман монда чӣ кор мекунӣ? Мекушим гармида. Ман рӯи рост гуфтаистам та ки Не ки ма чира? Ман рӯи рост гуфтаистам та ки ту гунаҳгорӣ. Чӣ гунаҳгорам? Дар ҳамин темае ки баъд ман боз савол дористам ки якум кӣ занг зад? Ту пад ма чӣ гап мезанам, ту бизаки ҷинҷилапо, бизаки ҷинҷилапо мезана ба ҳар ду по, охи я бизие, ту я бизи, биз. Гиди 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 гиди. Ай тараф нав ҷигатон бигард, бизира ӯ Ту я кардестай. бизи, я бизи ба хотире ки ту мардак нести дар ҳаёт. Мардак нести, ин мардакам намешай. Мардак ҳамун мардакеро мегӯянд ки мебурая по факту как человек, как мужчина гап мезанад. Гиди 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 Эй баран. гиди Сейчас, гиди когда через гиди стол буду, я тебе корм гиди гиди принесу. гиди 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 Корм гиди спроси. гиди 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 Лангарӣ, гиди ба гиди даҳанат гиди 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 мардак гиди боши, гиди эфир на. Ман ҳозир флешкартара занам. Кира занг мезанӣ? Кира? Кира. Ту мардак ша эфира накаш. Ман дар ҳамин видео. Э, я пичиним теп ту мамира. Я пичиним те. Гиди гиди. Я шоколадум теп теп. Гиди гиди. Шумо гӯспандо пичини шоколад. Гиди гиди гиди. Гиди гиди. Гиди гиди. Гиди гиди. Гиди гиди. О ту биромадӣ, биромадӣ. Зӯрам рола гиди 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 гиди. Гиди гиди гиди. Давай по факту. Гиди гиди. Гиди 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 гиди. Гиди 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 гиди. Намедонӣ ба сари ма урда омадай? Чира? Валлоҳи биллоҳи таллоҳи қасам бих ки намедонистӣ ба сари Валлоҳи биллоҳи таллоҳи қасам намедонистам. Э бародари мусалмон намедонистам. Валлоҳи биллоҳи таллоҳи қасам намедонистам. Идрис, Идрис, бо бародарат мегум, бизичат намегум. Бо бародарат мегум ки аки ту бигӯ ки валлоҳи биллоҳи қасам, гу қасам бих ки ту ҳаромхӯри бобои лангарӣ. Гу қасам бих Идрис, ман намедонам. Ҳаромхӯрӣ. Гу бигӯ ки, гу бигӯ ки валлоҳи биллоҳи таллоҳи қасам, гу бигӯ. Ман гуфтаистам та ки ба чизе ки ман дидагиюм ҳаромхӯрӣ. Идрис, Идрис ҷон, Идрис ҷон, ман гуфтаистам ки э бача чӣ хел ман қасам надорам, субҳоналлоҳ. Ман қасам ба номи Худо Идрис, Идрис, ба Худо бародари хел нагӯ. Ман ҳатто ман ба Худо барои намоз қазо карданам зиқ мешавам. Ту медонӣ э бародар, ту нагӯ ба номи Аллоҳ гунаҳгор мешавай. Ман тра гуфтаистам та ки ана бес, бес, бес. Вот. Вот. Ёра ман рӯй кардан ман мемонам ту гӯш кун. Ёра ман мемонам ту гӯш кун. Ёра ман мемонам ту гӯш кун. Вақте ки душмон мемонӣ, вақте ки душмон мемонӣ, ту беста гӯш кун аки видеора. И отрывок нест, и полный видеоҳай. Ха, подожди. Мардак ша эфир набро. Мардак ҳастӣ? Блядь, интернет заебал уже. Лангари завис. Ну, ребята, смотрите. Эй, Идрис! Идрис! Подожди, подожди. Мардаки! Э, брат, румша, ты мардаки, чиё, ты мардаки, дигар. Не, бародаро, хеле одам қатил на спорит карда мешава, на разбор карда мешава, ҳеч карда наш, барои ки хеле одам мардак нестанд. Мардаку мардак яки мебуря конкретно гап. Душмон барои чӣ мекунанд? Битро далшо кам хеле одам омада дар жизн дар кор нестанд, то шо дашном махӯрад ки. Нигаҳ кунед да бародарои азиз. Ба Худо қасам мардак нестанд. Мардак ҳамон мардаке ҳастанд ки просто мебуроя конкретно гап мезанад. Чӣ дар кор ту савол метӣ, ман дар саволи ту ҷавоб метам, дар саволи ман ҷавоб наметӣ. Салому алайкум ака. Салому алайкум бобо, устоди хубӣ? Алайкум салом. Алҳамдулиллоҳ бародар, хубӣ тинҷӣ? Аввал қатъи таърих хароб шоқ қапур гап мезанӣ. Алайкум ассалом ака. Қатъиан беномусо чӣ қапур гап мезанӣ? Настани та ҷазир мекунӣ. Чӣ қайохи? Не, просто нигаҳ ки да ака. Савол метам, ман ҷавоб метам. Давай. Ман намедонам ба Худо кия. Ҳеҷ кас нест дар ҳаётат. Субҳоналлоҳ намедонам. Гап нест, гап нест, брат. Гап нест. Хоб, брат, гап нест. Чира? Э, брат. Э, брат. Э, брат, ту барои чӣ гап мезанӣ дар ҳолате ки занака бировардан настроит кардам против ма мардакш биромада қатъи мардакшам гап назанам. Шумо чӣ хелен ай ҳамаи кор мана шумо чӣ хели рафиқем блад гап гӯш ки беста гӯш ки гӯш ки шумо ҳаматон рафиқем блогерен неми ҳама круги ма даем блогерен чӣ ба я видеои намекунед ки ҳами одама мо надидем барои чӣ? Ҳама медуна керм дар Не, тогда мон ма гап занам охи. Гап за, гап за, гап. Шумо дар бари ман гӯш кун, шумо дар бари ман ки ман куҷо мерам, куҷо миём, ай кисаи худам расход мекунам. Шумо ҳамара мебинед. Чӣ хаб кардаин судагин? Ма 5 соат, ма 5 соат мефаҳмош, ма 5 соат мефаҳмонмуш, нафаҳмид, наконец меғалтонмуш қабда. Наконец меғалта қабда, мебиненаш. Ала мо бояд я видеои кунан, охи чӣ ба намекунан амбо видео? Барое ки дар бар ман намекунан, рафиқои худ ман дар пишти худам нестана, гап мезанам. Баъд як тоқа мемонӣ, баъдан ҳамат ба номи Худо қасам, ҳамат ами рафиқои ман, ҳамат блогерин, як ина бибурен, ба номи Худо бибинен, зинокорӣ ма бибинен, бихезен бигенам, ҳақхирӣ ма бибинен, бихезен бигенам, ами чӣ кори бад ма бибинен, бихезен ба номи Худо публичный бигенам. Ба номи Худо, не ки трусвори хаб накунӣ, наестен. Ҳамуам як саг, ҳамуам як саги ҳаста, ки дар гирдаш ҳафт ҳашта қанчиқа ҷамъ карда гап задеста. Дар ҳолате ки шумо мебинед, ки ман ҳар ҷое ки мерам. Э бобош, э сарта вайрон наку, бобош, сарта вайрон наку охи. Э не, просто як чизе ҳаста, ки бародар, ман ҳамин чизоро намекунам охи, наме ма. О занак, когда занак меброя, мега ки э гумш ки занака, акаҷон, ака, когда занакай мега ки э гумш ки занакай хатиш чи даво мекунӣ, хаб мекунам, акай. Нами шумо, ҳами шумо мара меброен, ҳами хеле меген, не ки ма дар натиҷа ма ба Худо поддержка и шуморо намебинам. Дар ҳолате ки мара меган ҳаромхӯре, шумо намеброен бигӯен ки э петух ку, биёр ҳамра доказать ки ё ки наву занакиш ҳастай, ё ки наву занакҳои. Қасам ба Худо ку, ака, ман намекунам ҳамин корора, ба номи Худо қасам. Бояд ҳамиё ба ҳамин кунам, баъд бести ки докторҷон. Э ба Худо, ту чӣ хел водитель шудӣ, ман туро нафаҳмидам. Гайёра дида омада, пишам ё истодаги, як фремура проверка. Ту чӣ кор дорӣ ура ман ҳам карда? Э бобои лангари, ба Худо кун, ҳамун шарфамодам мебром, мегум, б қабул куна, уже мара мешноса, дигар намедора. Агар не, мара заноша мегом, намегирам мара. Не, нигаҳ куда, ака, э ака, ман ба Худо қасам, ай соли 2018, ай соли, не, ай соли 2017, ака, ман дар болои интернетам, нигаҳ кун да, ака, ба Худо қасам, мақсад, алҳамдулиллоҳ, миннат нашава, марг мурда баленсаву ягон ҷуда ягон кидатшон мекунанд, пас экран ҳал мекунанд. Барои ра болои экран бироварди, тамом, тоже ранги ҳам колявори мера ҷура. Ма ҷура ҳамин мусалмон бояд мудрый худ кунад, фаҳмиди, бародарҷон? Мусалмон бояд мудрый боша. Ман ин кора ма ишо наметам, ман мебурам, алҳамдулиллоҳ, ҳал мекунам, алҳамдулиллоҳ, чихтам. Ҳамин қадар одамое ки дар баршон чих будам, 2 рӯз, 3 рӯз, қасам ба Аллоҳ, буд ҳамин хел ниёзманде, ки дар барш як ҳафта гаштагиам, бисмиллоҳи раҳмони раҳим, агар як рублм дошта дода боша, бар падарам наълат, бародар. Лекин ҳамин ҳолатҳои пастӣ дайку, ҳолатҳое ки боло туҳмат мекунанд, бародар, намеброям бигӯям, ки барои чӣ тан бародарта туҳмат мекунӣ? Рост мегӯ, ба Худо. Бародара туҳмат мекунӣ дар Чандин ша гуфтагиам, чандин қати гап мезанам ку, нате резко меброрано, намемонам қатишон конкретный гап мезанам, ба факт, далелш қатӣ. Баро ки о алҳамдулиллоҳ, ки хизмати ту ба тамоми мардуми мусулмон расидагия, ба тамоми кардагӣ, ки ҳам мардуме ки душмунат мекунад, ба наво хизмат кардагӣ, бо меброям, бо гапат мезананд. Не, бароям қадар да мақсад кадомиш ки ҳаст, мардак бори. Бале, бубра, конкретный бигану, любой инсон боша. Ҳамин хуби ту ба ман расидагия, чӣ ман набурма, ма бугардам, бугум, ки ба мирам ҳам хел гуфтагия, ки 50 да 50, чӣ мара нагуфтӣ? Барои мардак. Бароям мавҷуд ҳамун ранги ҳамин ки Идрис балабол будай. Э дар кисиё чай Идрис бугом, ферм дар даҳани падари Идрис созиш, хати Идриси сохтагиш. Э ку я не душмониш накун, нобуташ. Нигаҳ куда. Сар ба сар мекунӣ, қатъиан дарё нервҳои сарта хароб мекунӣ, чига кора? Не, просто ма ба Худо, ма аз ино хафа нестам, ма аз ино хафа нестам, ма аз оное хафаем, ки ма дар бари ин бародарое ҳастем, ки алҳамдулиллоҳ, чихтум дар бар бародаро. Инаи рӯзда намеган ки бача ту бобош рӯзи меган ку ҳамин ёри рафиқи ёри рафиқи худат меган ака мо дар баратем рӯзе ки дар пастӣ задӣ ҳамаш гум мешавад. Ҳамин хеле ситуация ки медонам хеле бадагия медонам ака. Яки барои ҳамин бобош фақат нерв ҳамин сабр кун қахита чӣ накун нервои сарта вайрон мекунӣ чига ко бобо худта майб мекунӣ. Чӣ чизе меган ба худо бипошум бира то ҳамин доказат кан натунад ки ҳеҷ худа наметунад. Вақти ака ҳамин гапи груба просто ака ҳамин худта ва сарта вайрон мекунӣ. Як Идриси худо задаи оқибат ки падару модари худта ҳурмат намекунанд, як бандаи дигара ҷо ҳурмат мекунанд охир. Не, ма просто да бародарҷон нигаҳ кун. Ма алҳамдулилла агар бигӯм ки ма агар ягон гап шо мегӯм на касал намедонам. Вора камтар бобой вора камтар ҳамин сахтар лағат мекунанд баъз рӯшон ки омад бобои лангаре бигим мора чӣ кар ҳамворамон просто чӣ хел айда просто и айрӯи мардакӣ нест ба худо қасам вақте ки мебине ки ҳамин бародар дар бартон чих буд болош туҳмату местад дар бараш чих наместед. Бобо ака вақт ҳастем цепра худат ҳам набошава не ки просто беномусаш бисёр просто беномуси сагбачош бисёранд ки намефаҳманд мардак шидан дар кор. Баъд ина мегӯянд тоҷик пас тоҷик пас. Конечно як мардаки тоҷики биромад дар як мулки вайрон болои сари тоҷико да бояд ки ӯра бишканану бояд миллати худшона пас кунанд. Мегум бибро мегум ту мегум бигу гап зад не мара фалонӣ гу хай фалонӣ бига бигомад баъд бора хай биёма бигомад агар кумте боша агар биё ина мезанамад ҳар 22 сантиметра қади вой ҷунум дамит мегу. Падарат налат. Нигаҳ ки ин бародар нигаҳ ки бародар ту чанд бора нависондаст ки лангари мардак мебуди қатъи эсем Шарипов мебуромади гап мезадӣ. Охи дардан эсем Шарипов бигом ки охи кисяпа барои хайр қапидана. Барои чӣ бибуром? Ин ҳамин ранги ту вори як беномуси дигае ки ҳамин канал зинда карда гаштаеста. О бале се-чор мурғ кунтию қулпула дар бар қанчқора ҷамъ кардай. Барои ин каналшо обод кардан охи чор сапляка ҷамъ карда чор сапляк гӯш куненда дар куҷо эсем Шарипов реклама гирифта буд. Ай вақте ки ай мара қапида ҳамун суратҳои язнаша мемонам реклама чиз мекунад. Ай ҳисоби ма янгара хирондестай. Бале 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 рост. Ура ку уже меқапа кабзон ё ки ё ки ҳарм мекшанаш ё ки пажизм мешина барои ку ай тарафи любой давлат гап зестай. Ин ҳамин Россия ҳам уже допрос кард. Просто ку ин ҳамин коргарои мо бобош ин ҳамин коргарои мо ҳамаш генералу начальник ҳамтаи калунан ҳамаш ҳама дар бизнеси ҳамин кор мекунам. Валлоҳи қасам мега ин ҳамин ҳам хел кор кардеста. Владимир Путин буруместа против уж буруместа иш буруместа мега уж одамои мо рафтагиан ҳамуҷа бояд ки ҳамура дар ҳамуа чапам дели рафтесан. Барои ки мо дар хонаи одамои харо калуно кор кесан софиёшуну мебарам меорам шун валлоҳи қасам мега ку пиздес. Ака ака хай ҳамин хела хай иншолло. Не, ман чанд бора биромадам қатиш мегум бидорам нафтаи нав ҳамин гапа сар мекунам уже резко медонад ки тарафдори лангария мекушад. Вақту соат дора иншолло ба амраи худо вақту соат. Иншолло ура ҳамин иншолло ҳамин ду-се моҳи дига да уже кисёчаш намеравад. Не, ма ҳичи ма ҳичи нагум. Ма просто мегум ки касе ки ҳақ боша парвардигор нигаҳш дора, касе ки ноҳақ боша парвардигор хор залилаш кунад. Бо ин ҳамин мардум охи ин ҳамин мардум мегӯяд нашоти Коля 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 виноват буд шиш чиба ки ҳозир сум гирифтагиан ҳамаш чиба намегардан атай Коляра бигӯянд ё тарафдори бигӯянд ки то ҳозира ман сума нагирифтам то ҳозира ман суми хид гирифтан сумара гирифтагиан намедонам бурда хонаш гирифтан чизиш гирифтан бачашона бурда шунондану бо гап мезананд. Амура мегӯм чиба мардуми ҳамин муҳоҷир намебирояд ки Бига ки ҳақиқат ку сум кушоши дина бачата натунисти сум кушоши. Ма сума ина бурдум додимш мара фандм кардан дар барам нестанд. Амура мегум. Ташам бигом ай тағоша амакиёш оҷияй поҷаш зани ҳамтаи оҷиша бигом. Биброр дар видео абрашка каси занора. Э таваккалшон ба Худо бародар душмоншон накун. Али брат саломат бошед. Зинда бошед. Худо нигаҳбон. Хоб. Я бор ҷирди торговый центр то фуру па дай ту прома заявление. Заявление нависонда бача гуфт хез хез гуфт ки А чего пришли? Ма тра гуфте самрти, ма тр даст бардорам, ҳамча даст бардорам. Эне марғ марғай бародарҷон, ака марғ марғай просто ма бародаро ма ба Худо қасам ҳамун занакҳои беномус буромада гап зестан дар ҳаққи ман туҳмат доранд. Ба Худо қасам дар ҳаққи ман туҳмат дорам бародаро. Ман ягон каса карда гуфтагӣ нестам. И ман хел характерам надорам. Салому алайкум бародар. Салому алайкум. Алайкум ассалом. Алҳамдулиллоҳ ака, шумо хубед? Овозат паст ака. Мегум шукри Худо гаштем ҳамиҷодава ҳами одам чера хеле баланд гап мезанад. Нафаҳмидам ака. Инами мужике ки нав хатид гап зад ку экранаш чёрный буд. Хоб. Ҳамиам мегум бугӯ айтани худат гап зад, ту беақлӣ хеле гапҳои баланд гап мезанӣ. Чӣ гап гап зад? Э дар кун яхе ҳоҷиш фалон кунам зан яхе шавам нагирам бугӯяну бугӯ а бача ту долбоёби. Не дар кор нест ҳоҷи поҷи ҳеҷ каса дашном кардан дар кор нест бародара. Ман аиҷа гап зестамдан дига хеле аҳамият надодамаш. Беақл бугӯ айтани худат гап зад бача иҷа ҳар як мужик ки мегирад. Не мақсад иҷа нигаҳ кудак ака иҷа як чизе ҳаста ки бародар дар ҳолате ки биромадан ино иҷа гап зестанд ки масъалаи суми колия масъалаи суми колия он масъаларо ман бародар бурдагиам ара додагиам хай ба кала ман видеоша бировардам ҳатто бовар накардестанд дига охир дига чӣ. Лангари ман хата мешиносам, мара худро мешиносам, ман хати видеовизит давбарадим мақсад не хеле долбоёбакора бугӯ ки айтани чикон гап назане гапа гап назан ман зани ира фалон кунам зани наям зан таба фалон кунам ба бигардӣ. Хакумнени хича ҷура. Ман медонам ки яхеш дар пушти любой чӣ мегам пеши даме броян хеле ба о лангари ту нари лангари ту хеле лангари ту хеле ай пушти динам хеле лохо гап чап мекунам. Таваккалшон ба Худо бародар, таваккалшон ба Худо. Касе ма гуфтаестам ки ҳамин қадар ки гуфтам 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 ягон туш нафаҳмид. Парвардигор мара бидона. Тамом, нима қадар гап. Ман на дашномшон мекунам, на гапи пасту баландшон мезанам, лекин мегӯм ки ман ҳар коре ки кардам накардам ман субҳоналлоҳ як кас як пиёла чойам бита қадрш мекунем. Мардака 3 миллиона 650 ҳазор ҷамъ кем бурдем додем. Олиам недовольныян, олиам чиян дига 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 чӣ ҷои гап заниша, чӣ ҷои гап шай бародар. Барои чихеле ки худат гап задӣ гуфтаеста ҳамуам ҳаму биромад хато кард зани мардума душном кард очаи мардума ки душном кард барои ҳам қабро ман гуфтанаш. Овоз даёместа бародар. Ин неми сапляка нига ки Идриса добавить ки мега ин пад қади манда хай хеле Гулаки рихан, охина гулаки рихан. Гулака ба худо гарени гулак анира Идриса добавить кар. Гулак. Сурати амира бигир. Ами сурати амира бигир, сурати амира бигир. Сурати амира бигир, ман мардакира ишонаш ту амира. Ин ами оз нависонда сайку 1994. Сурат. Чӣ хел мардак карами ба кадом номуси мардакишон гап мезанад? Ҳар нами повтор на повтор дига нами хеле менависонад. Ассалому алайкум бародар. Ва алайкум ассалом. Алҳамдулиллоҳ, ака сози хубе, саломатӣ хуб теч. Охи сагората нигаҳшон накун, куҷо нигаҳшон мекунӣ? Охи нигаҳшон накун, куҷо нигаҳшон мекунӣ? Ту пешта нигаҳ кун, тамом. Э, мебахшам, нигаҳат мекунем, ки нем хелишон мекунӣ? Бинем хеле нигаҳшон мекунӣ, баъд маҳанат мекунам. Просто нигаҳ кардам. Ман ҳама чиза дорам, просто ниёш. Чӣ дар кор? На нигаҳшон кун, на ҳечи. Ин ай мардака нигаҳ кун, нависонда ки Беҳрӯз нависонда ки ай тирма бибуром ҳамата мегӯм. Ту ба фикрам дар онҷа ба статьяи кунтигӣ шиштагӣ, ба фикрам онҷа ба статьяи кунтигӣ шиштагӣ, ки ту ҳамин чиза нависондестай мада. Агар ту мардак боше, мардаке ки тем боле Давуд Рунаев, ӯ мард бачаҳои хеле дашном намекунанд. Беҳрӯз, э Беҳрӯз, ту ай номи тирма умуман гап назан, умуман аз номи тирма гап назан. Дар тирма ҳар як мардбачаҳое ҳастанд, ҳар як мардбачаҳое ҳастанд ки э ай тирма вообще гап наза, ҷура гап наза, ки шарманда кардӣ. Нак гап наза. Бача, ту чӣ хел дар тирма шиштагӣ, ки ту хеле чиз нависондеста? Наход чо кар шернар ака ами чӣ биромадам, майда майда хона рафтистам. Саломат бошем бародаро, саломат бошен, саломат бошен, саломат бошен, зинда бошен. Лангари добку гап зан. Биё чӣ да ина телеграма поёнда бародар. Доли раҳт роза ина телеграма поёнда, дар телеграма бибро шернар, ҳамунҷа ду сурат аст. Рост ҳамунҷа бидро биё. Бародар, ма дашном ҳақорат не, ма кира дашном ҳақорат кардаам? Ма просто гуфтестам, шумо ки накунед, дар кор нестай хеле. Коба пад ба фирм дар жизнат мара намешносӣ, гап мезанӣ. Чӣ дар кора? Як одама намешносӣ, намедонӣ. Ма фикр мекунем, гап назан. Охир ҳам шумо мегӯем ки ту бизӣ, ту бизӣ, чӣ бизӣ мара диден? Бизӣ мара чӣ диден? Ман ҳайрони шумоем. Кира ма бурдам фурӯхтам, кира ма бурдам тирмакам, кира ма ягон чиз кардам? Комат ком чӣ хеле мардакин, чӣ ба шумо хеле, шумо чӣ ба хеле мардакин яхелат? Мегӯм ку майдаин патсан ки ҳастем, барам қадар намедонем, вале бизиш чи ая намедонем шумо, мо намедонем чӣ хеле да, короче. Не, чахчах дорем ҳаминҷа, ҳамин акам бадбахт омад ҳаминҷа даромем, чахчах кардем. Хеле да. Чо кардем дига, ҳама соз хуб. Э, и ҳамин қазанг зади бародар комил. Ҳама тинҷа бародаро, иншолло ба ҳам рафту, ҳама сад фоида, ягон майда паро накунем. Охир ҳамира нигаҳ ки чӣ ба сумои колияра хӯрди? Э бародар, нами ҳамин гап наза охи, ба худо барои ҳамин тема ко қати любой зотат гап мезанам, қати любой зотат. Э бача, ман ката гап намезанам, ман худ ман ката намегирам. Барои ҳамин тема қати любой зотат гап мезанам. Дар масъалаи ҳамин ҳаромхӯрӣ ва ҳамин хеле кордоак. А пад ман ҳаминҷа телеграмара барои теи бесаводи беақл мондам ки на инҷа бибро, ман қати гап занам. Не, сурати амира ту бигир, блад питух ҳамҷа мегум, амиёе ки айзан душмон мекунан, аю ча қурат мекунан, бигираш. Дакси занаш наго, та амира сурат ша бигир, ма ту модератори чӣ хел наметонӣ? Э бача, тура модератор мондан инами пат, инами маналичка чия нак душно мегум, нак. Просто ту ҳамира сурат ша бигир, ма ба худо кори мекунам, амира ки оташ оқиш мекунам. Просто амира бигир сурат чай на сурат шамондай и паданалати ҳаром даже намефаҳма худаш сурат чита. Брат, ман чӣ мегӯм, чӣ гуфтӣ сайт? Заряд надорад. А бача ами кавомш оча қурат мекунад, ту просто сурат ша бигир, тамом, просто сурат ша бигир. А бача и бесаводи беақл намедона ки асри унаму сурат мондагия дашно мекунан, нимша барои ам қадар фейсбук бур маҳкам кард. Айсоби бесавод нами дидагӣ нест, телефонаш гирифта мебуря, намешноса мара, наметона, ҳамин душмон мекуна, намешноса. Дар жизниш мара дидагӣ нест. Просто сурат ша бигир, ман қатъию гап мезанам. Не, амое ки айоча хӯрат мекунан, ҷа суратошон ҳаст, мегум ту сурат ша бигир. Медро дар ҳамун ҷа қатъи ки саго гап мезанӣ, ту чӣ накун? Лангари 25 намиём. Миём иншолло ба ҳамроҳи худо. Ҳамин камтар ки дигар кор монда, иншолло миём. Ман паспорт бигирам, брат. Паспорт бигирам, худо хоҳад миём иншолло. Дублино. Хона мера, баъд чикор мекунам? Ҳанӯз телефон часп. Миём хеле гап. Вай гуфт, тавш мошин меёфт. Бахдо рахелет ку даттаҳо беақлона менависонед, даттаҳо беақлен ки хеле ранги медони чине, субҳоналло. Хеле мардакинда, ба худо қасам. Хеле гаррени. Ҳамин лангари 11 ту шава. Кадми ба худо хеле ку гаррени беақл. Хай мардаки на инҷа ман телеграмам мондам ина. Марҳамат бибро телеграм да бро гап занем. Ту ки метарси бибро. Бибро телеграмам да чақчақ кунем раст мардаки. Салом алейкум. Алейкум, алейкум салом. Хубе лангари соз хубе? Алҳамдулилло бародар, шумо хубен теҷен? Мешава, шукри Аллоҳ. Саломатиё чӣ хеле? Алҳамдулилло ака, худоро шукр ама. Шумо хубен теҷен? Кор боро чӣ хеле? Тенҷ бародар, алҳамдулилло, худоро шукр. Гап хабар дигар? Тенҷ гаштем, майда майда ҷода гаштем. Алҳамдулилло бародар. Зинда бошӣ, зинда бошӣ. Саломат бошӣ. Нари да бобои лангари. Саломат бошӣ ака, зинда бошӣ. Аузу биллаҳи минаш шайтонир раҷим. Бисмиллаҳир раҳмонир. Алҳамдулилло бародар, алҳамдулилло. Шумо хубен, алҳамдулилло. Гап за бародар, хуб. Бобои лангари мегум, ҳам меброям одамо сарта вайрон мекунанд. Намедонам ба худо чӣ ба меоям хелеан. Мардум ба худо ҳаме 90% гапҳошон ку дуруғай, ҳам инами одаморо монтаж мекунанд, и хеле мекунанд, ҳами овоза мегиранд, дар як овози дига мемонанд. Беҳрӯз Кадиров нига нига номи оташа мемона, мегарда, хича меброя, баъд дамо хича тари мегира. Беҳрӯз Кадиров ба фирм ки ҳамун мераям ҷо дам шпили вилит мекунанд, мегардим, май се маймун я администратор дора, ята дар ҳами чизош да эфир да сар мета мемона, я намуд одаморо ахборат мекунад, аялав бо ҳамун номр мемона, мега да ҳамин номро занг бизанӣ. Вақте ки номроша занг мезанӣ, номр кор намекунад. Аммо надиди бародар, недавно чиз кардан, ман ба худо худам нарафта будам, ман ҳамин чиз хабардор набудам. Ҳамин як се чор бародар ҳамин чизоро дидан, ура медониста будастан ҷоша. Ана як бор рафтан, наёфтанаш, дуюм бора рафтан, ҳама ҷо поша ёфтан, сразу кор борша ҳамаро фир дод, ҷои хобша фир дод. Квартираша фир дод, рафт дар дигар ҷо квартира гирифт. Ин ҳамин бизичае ки биромад. Грех рафт дар дигар ҷо квартира гирифт, баъд ҳамунҷо рафту сар кард. Оле ҷоша алиш кардагиай. Ҳамин Ман Идрис намеки. намедонистам ин чиза. О, баъд биромад муроҷиат кард мақомота ки ана ман ҳамин хеле одам роҳӣ карда, типа как покушение. Ман ба худо қасам роҳӣ накардам, ман намедонистамш. Ман вообще намедонистамш. И баъд дигар кам, ман баъд як ҷода рафтам шиштам рости гап. Баъд дар як ҷо рафтам шиштам, баъд рафт гап рафт, баъд бачаҳо гуфтанд ки ҳамин хеле ҳам тари кор. Баъд фаҳмидам ки ҳамунҷо ҳамво рафтанд. Ман гуфтам накунен, гуфтам нарен, куҷо мерен, як фараи заданам надора ба худо. Шумо бачаам чикор мекунед? И пад, и пад мара дар YouTube фирдагиай, ҳам мара ҳам дар Телеграмаш фирдагиай. Ман гирифтам монтажш кардам, гуфтам Идрис, гуфтам YouTube будро, гуфтам як бор ҳами, гуфтам YouTube ма будро, гуфтам як бор бизан ку бин чӣ хелияй. Назад, и хелия у хелияй намеша. Яке дромад, дидак видеоша, аққурашаб кадесай. Ман гирифтам суратша дар сурати кӣ мондаги будам? Дар ини Идибек мондаги будам, дар руш мезидесай. И па дигар нолиш да дромад, мега ман Идибек да занг мезанам. Идибек тура хеле мекунад, ту как будто ки одамои давлат хати чӣ кадеси. Рид ба худо қасам. Зорау нола кард, ба зорау нола гирифтам видеоро удалить кардам. Агар дар видеокунӣ боша, кунша мебурам ба видео. Я намуде монтажш мекунам, и семаямуна қияму ки. Озод наёмаде сай бобои лангарӣ. Тай мост тай мост домаде мост связем кушед. Ҳаме Идриса монтаж кардам, фридам ку, зора кард ба худо қасам, дари Телеграм да дромад навис зора кардагия ки биги удалить кун. Шура шура медона. Не гӯш кунед, гӯш кунед. Не адрес ура ту карада, чӣ ма ура ту карада, гум дар коне. Я вақт даму корхонаш хов мекард, ҳамунҷа намебуромад. Ба худо қасам скриншот кардагиай, рӯӣ кардагиай ку. Тура мега интернетат безеба, и хелия у хелия. Ба худо қасам ҳамун скриншоти кардагиш да Wi-Fi нишон додагиай. Я сим-карта Тинькофф да дришай, дигар Wi-Fi нишон додагиай. Устал кардеса интернет худаш часпидеса, нав часпидеса интернет. Мега ки интернетат безебай. Худаш агане ба Wi-Fi дуромадагиай, Wi-Fi ҳамо аз он қатӣ. Wi-Fi аз он қад медура, рост мегӯя. Эй, ман ҳами ку, ҳами як калони ҳаму аз он ку, бахто қасам ҳами як калони ҳаму аз он қатима гарани созайда, ҳаму фирмаи азоно да, ҳамаи азоно да, ҳамаи азоно қатима гарани созайд. Ман бахто агар бихоҳам ку 6 секунай. Просто намехоҳам зарарш бирасонам. Дар кор нест, ман дар кор нест коро. Ин коро ҳамин соперник худаш меояд ба пештаҷура. Ҳамин хел аст? Не, просто қасам қасам худ қасам хӯрдест ки ман қасам хӯрдесам ки ман ҳаромхӯрӣ накардам. А ту қасам бихӯр, қасам намехӯра, руша сиём мекуна. Ман дар видео дидам, дар видео бурор дар казат ки сад бор ҳамин бародара ҷавоб бутем, ҳамин просто пацан нависонда ки знаки пеши барт. Ҳамин бародари крест нест, охи и спортивка, и плашовниан, и крест нест, ягон чиз нестай. На ягон дур нарава. И хиёл кан ки креста баром. И шамшерта, шамшер. Ин тариқ бойлангарӣ. Чира? Ё? Ё дигар хайб накофтестен, дигар видео пидеои хеле надоранд, дигар ба ҳамин хайб қатӣ подписчик ҷамъ кунем ба аққурат. Хай уруин мегӯяд ман блогерам итарим, уруин агар ту баланд мебуд, оли дар барвақт миллион дар хестагӣ будӣ. Медонам ки мардум ту кунтаи Не ма бахтон тарид намегум ҷанг давои хел хай просто мебром ака чи хелай ма довш мегум ба хотири ки дар кор нест даъво кардан просто мардак бори гап задам ман мардак бори гап мезанам нигаҳ мекунам мардак бори гап намезананд барои он қадар дига мегум ин хай чишо мегум дигар хай иншоалло ба хайр аст саломат бошӣ бародар зинда бошӣ. О майлаш бобои лангари худо нигаҳбон. Бо ягон дам дигар майлада. Охи на ин нигаҳ ки просто пацан ты просто балаболи просто балабол иси зади иси зади иси зади иси зади диди нашид баъд бо мегӯи ита шумо хай намиҷо чишма намебурен гап зане нест субҳон алло ами дахилат савол буте ки ту чӣ намуд мардаки ин ча бубру гап зане. Ҳеч не дами сем калсои Дублино омада забу. Дублино не пеш мушна ки. Лангари нарим. Салом алейкум. Ва алейкум ассалом ва раҳматуллоҳи ва баракатуҳ. Акаҷон чӣ хел? Хубе? Алҳамдулиллоҳ. Шукр раҳмат. Шумо хуб? Неса, акаҷон ман соқ саломат расидум ҳамин Душанбе даем акаҷон. Чӣ хизмат кунам акаҷон? Саломатӣ боша. Не, ами кадомиша ина бурам мардак акай лангари ман як ролтун хӯрам ина кадомиша бурам бинем мардак гурям хай пеш хай пеш кадомиша ина бугу бурам бинем. Да астафиқ эс яъни мужик меброянд мадахчон. Ғайбатчиро ба худо бискор ами ами ага мегум ами одамеро худо додае мегам ба додагон. Бале. Лаба? Ё ҳама соза? Алҳамдулиллоҳ акаҷон худи сози фарзанду соза. Алҳамдулиллоҳ худоро шукр ки ҳамиҷа чахчах гаштем. Лангариҷон сарбаланд бошӣ, сарбаланд бошӣ мардими Range Rover-а гирифтесан. 55 000 да клич кардесан. Инам як лангари? Инам хеле аст. Медонем тариқ. Медонам. Бобош лабай бародарҷон. Боз ин хел муштари аз ад мекунӣ хеза. Немаю. Файзулло саломат бошӣ бародарҷон. Файзулло алло баракат зинда бошӣ. 15 000 аст. Алло Мирзо лабай бародарҷон. Бародаро телеграма поён даҳай. Телеграма хат бибурен. Як бифрӯшиш гумаш ягон мошини дига буги. О иншоалло. Бифрӯшиш ягон мошини соз. Нигаҳ ки дурман бародар ина поёнда чи ай? Телеграма телеграма дар медоред дар телеграма даст сурата кай рост мебуред ту. Салом алейкум салом алейкум лангари ман шахсан худам ҳоҷи Колияро гӯш кардам мега чи 300 000 ай зани татарам гирифтай ай уш 200 000 200 000 гирифтай ай картаи ҳоҷи Комрон ростай общий 500 000 500 000 уруси. Гӯш кун бародарҷон. Тошуф Рамазон тошуф Рамазон нигаҳ ки да бародар насколка ту худат гӯш кардагӣ. Ака салом алейкум. Сози ака. Алҳамдулиллоҳ. Ана ки тошуф Рамазон гӯш ки бародар ма гуфтам ки бифаҳм ки гӯш кеса. Нигаҳ ки тошуф Рамазон худат чанд бор нависондӣ ман мегумад. Ту гуфтӣ ки ман чанд бор гӯшиш кардам, ту чанд бор гӯшиш ки кунӣ ки ту беақл бошӣ, ту бесавод бошӣ нафаҳмиш айби ма чӣ бародарҷон? Боз як минут бародар. Ту беақл бошӣ, ту фаҳмишат сист боша айби ма чӣ? Дар ҳамун ҷо гуфтаестай ки Рустами Лангар, яъне ки ӯ дига одама гуфтестай. Лангар, Лангар гуфтани ҷо и дар Ҳисор ҳаст, дар Ҳисор. Э девона, э девона, галаварам. Рустами Лангар гуфтестай, ӯ дар Ҳисор. Ақлам чизи хуб, ақлам чизи хубе, агар дошта бошиш. О ту бесавод нафаҳмӣ. Бод ҳатто дар ҳамуҷа гуфтестай, ки лангарида кор надорам, ӯ мужика. Э мардаки хуб, ту беҳақл чанд бор гӯшиш карда, чанд бор, барое ки бесаводӣ, як бесаводӣ, намефаҳмӣ. Ҳа мардаки хуб, ту хел мардаки чизера ки ту ҳамун мардак гуфтаестай, ки Рустами Лангар кадоме ки аз Ҳисор бошад, бинависона, ки дар Ҳисор ҳаст ҳамин хел ҷоё ки нест. Ҳе мардаки хуб, шумо хел одамин, барои гапое ки ӯора биромада гап зестан, мара ман қасам ба номи Худо нагирифтам, надидам, намедонам. Аз кисаи худам бурдам, сум додам, то ҳол нагирифтам. Ман бача буд мулком. Субҳоналло, чӣ хел мардакин шумо, ман намефаҳмам. Медонем, ки ҳамун чӣ гапай мегӯй, чанд бор гӯш кардам, не ки намефаҳмӣ. Чӣ хел матра фаҳмонуд, бародари азиз? Даниш ҳам шуза тамом корушалай. Дар ҳолате ки гуфтестай Лангар, мега Лангар, бо ҳамин гапош намеган шеринар. Умни мегира хича менасна. Худо, бояд нанависони ҷуро ҳамиҷа, вообще бояд шарм кунӣ, изоб кашӣ, ё ки бинависони ки хай, бахшиш, ман. Э бобош. Лабай. Я 2 соат гӯш кардам, аруси Эсем Шарифа чӣ қамеҷака? Тошаев Рамазон, ту просто бугӯ, ки ака, тамом, ман фаҳмидам, бахшиш, ман мефаҳмам, ман тура мегӯм, гап неста. Аруси Холиқов, ман намедонам, чӣ дардаш зада. Э не, чӣ дардаш не, хай, ҳози айншай баҳора ю ҳамн. Савзаҷӯшай. Давай, як савзачимбишура қапидай. Савзачимбиш қапидай. Оба гапҳо гузару лават кардан, қаписанако фурӯшадидӣ. Барои чӣ ҳам хел гирисия? Барое ки нигаҳ кар, ҳамин бихоҳӣ, ки занак бо занак баҳс кунӣ, бихоҳӣ, ки обрӯ табрезонӣ, бихоҳӣ, ки мақсад бо занак ҳамита разбор кунӣ, яъне ки бибро баҳс кар. Зан мардум ҳамихелиай, вақте ки мебинад, ки зурш намераса, бародар, баъд ҳамин ялави кирташа медрона, мега, ки биги ҳамин чӣ корим карданӣ ба таҳма, яъне ки таҳматат мекунад. Барои ҳам, бародари азиз, дигар наёв, роҳ наёв, баъд ҳамин занакора гирифта. Шуна дора, шуна дора. Шӯи чӣ доран охи? Шӯашон як беномусай охи, чӣ хел майлиш. Агар эҳтиёҷ дошта бошӣ, ниёзманд бошӣ, ту биброй, майли, гап нест. Хеле шура ба Худо, ман агар овозои ҳамора хонум, бародар, ба дараҷаи нами хел гап зеста, шуш мега бибро, ҳами дурун намеброя. Яъне ки он ало дар эфири як каси дигар биброй, бигӯй, ки дар байни 2-3 ҳазор мардак бигӯй, ки Эсем Шарипов шери нарай. Субҳон Алло, э бача, нигаҳ кун, ки и беғайратии шӯи тура ишон метаҳад, и беномусии шӯи тура ишон метаҳад. Эй, наъузан биллоҳ. Не, ман камтар тамошо ками қафанг када, гуфтам, дина хуй омадам сразу. Савол биям, бародар, бисёр нависонда, камера бихонам. Савол: агар мардум сума намегуфт, оташа бите и гангалӣ нома лангарӣ, яъне ки лангари машини кора чӣ хел ҳал мекард? То ҳозира пули охи. Нигаҳ ки, Дижамшед Сафаров, хисрбачаҷони ма, қанди ма, хисрбачаи қанди ма, нигаҳ ки, мара гӯш ки, дар саволо ҷавоб метам. Хисрбачаи қанди ма, яъне ки ма ҳар коре кардам, ба хотири Аллоҳ кардам, баровардам. Ҳамун сумпума ҳамашона дар дасти худшон гирифтагиян, дар дасти худшон гирифтагиян. И бурдан супоридан сум гирифта натонанд. Суми худшона гирифта ки натонистанд, нигаҳ кар, суми худшона ки гирифта ки натонистанд, мара даровардан ки ҳамин сума бигир. Ман гуфтам хорошо. Ман даромадам вақте ки 1 миллионша гирифтам додамшон, зуршон нарасид. Вақте ки ман даромадам сума гирифтам додамшон, баъдан мара нав мусфеди падараш ки зора кард, нола кард ки биё хай, гуфтам мара сум битегу, ман кори бачама пеш барам, мо суми тура мегирем метем. Ино гирифтам 15 рӯз срок. Ман сума гирифтам додам, ино ҳамута қади мара чор мекардан, телефонома ҷавоб надодан, телефонома навардоштанд. Яъне ки мара кидат кардан, кидата атай колия аввал мара кард. Кидата мара ай хонаводаи колияшон сар кардана кидата. Пас ман дига аз дигар чӣ бинолам, не ки алҳамдулилло ман ҳақ ки ҳастам, дар роҳи худо ки ҳастам, алҳамдулилло Аллоҳ мара чизм кард. Яъне ки ман сума мегирам. Ҷавоб та гирифти хиср бачаи хандам. Эй бобош. На Фахриддин дига куя шайтонак мошенник. Як минут. Ташриф Рамазонов ман то охирша гӯш накардум, мега ай тирма мебром, бобоҷона қати лангари занша фалон мекунам. Мега шояд ман кушлоқда хато фаҳмидам. Яъне ки бародари азиз, нигаҳ кун. Ман мегӯм падараш передачкаш намекард. Ман ай пишти бобоҷон гап намезанам. Ман пишти бобоҷона намегирам, падараш передачкаш намекунам, не ки бобоҷон мехеза передачкаш мекунад. Ба чӣ хотир? Ба хотире ки просто камтар бачаи хубай. Хеле намефураш, хеле. Ҳатто ҳамин чизо ки дар пеш чишми натованд, инами охе земля круглая, инами насиб худо хоҳад диди ки бо ай тирма биромад. Ку ина мебинем, бо чӣ меояд ай дасташ. Ина мебинем охе. Ина мебинем. Мебинем. Бобош. Фонди генерали мошенник гуфтам. Хай наму генерали мошенник бародар. Мисол охе ҳаму генерали мошенник касе ҳаста неста, падараш бурда дода бародарҷон, падараш. Падараш. Барое ки бародаро, ман бо мегӯм ки ман нахӯрдам ҳаққи як каса, ман намехӯрам бародаро. Ман шарт нест дар иҷа ман бибурам бигӯм ки ман ҳамаи кору бори худ ман шумо да бигӯм. Ман алҳамдулилло дорам бародаро. Ман нормальный ма да меоя шукронаи Парвардигор. Кори ман 100% ай. Кори ман 100% алҳамдулилло бародаро. Ман даромадам алҳамдулилло нормальный ай. Ҳоле шумо мара мебинем бекор мерам иси миём усу бародаро. Калара кор бифармон айдим би бизнес бишавад. Калара кор бифармон дасту пора сильно азоб натӣ. Любой кас метавона ин кора карда. Фреб накард, дар роҳи худо бош, худо худаш метаҳад. Барои ҳам бародарҷонов. Ман накардам. Ман накардам. Ман то ҳол накардам бародарам. Салом алейкум. Ҳоҷи тинҷӣ. Алҳамдулилло ака, панҷшер чӣ хелӣ? Шукр, саломатиёт хуб аст? Алҳамдулилло ака, худоро шукр, шумо хубен? Шукр, шукр, зинда бошен, зинда бошен. Эй, иншоалло ки ғам додан ҳоҷӣ. Ғам ки додан, ман иншоалло аҷри инро аз Парвардигор мегирам ака, иншоалло. Ду се кас ки ҳамтарид мекунад, ё дигар надро ҳами тарафи ҳам ё бача ин хизматҳои тура мардум дидеса чӣ кор кестаи. Як чизе ака ҳамин ҷа гуфтам ба қайд бигирам. Шерои нари Лелнобод, мардуми Лелнобод, ба худо гап то надорам, Аллоҳ баракатом та ма насиб худо хоҳад пага ҳай, рӯзи дига ҳай, ҳамун видеои бародарое ки 7 нафар гузашта шуда буданд дар раи граница роҳишон карда будам. Рафтем ҳама каса роҳӣ карда будем. Алҳамдулилло Аллоҳ баракатшон та шерои нара ба худо ку эй ман ин мардум да ку дига гап надорам. Алҳамдулилло рафтан гирифтан бурдан. Вале ман мемонам бо ҳамин хел раҳматбоӣ кардаги аймуҷа мара навор карда партофтанам ба худо гарени хирсан шидим тамошо кам да. Хеле кайф кам ба худо. Ҳамин рӯз тамошо кардам, ҳамин бачаҳои Исфара, бачаҳои Ленинобод, ҳамуҷа ман фуромӯш кардам, аз кадом чиш буд, деҳаш буд, ҳамун деҳаша фуромӯш кардам. Алло раҳмат мағфиратшон кунад, ба худо гапшо надорам. Аймуҷа бо наворам карданам, хеле як ҳазор одама дар ҳамуҷа ҷанозада бачаҳако ҳам хел гирифтан, навор кардан, ки бобои Лангари гап нест. Кайф мекунем да ҳами хеле чизода, шеринар. Қасам ба худо, мефорам, ки бо ҳами корома повтор на повтор кунем, бурам ҳами времяма да ҳами хел бародарои благодарный сарф кунам. Бовар мекунӣ, шеринар? Ба худо қасам, от души мегӯм, хизмат кунам. Бале, бале, хизматот беҳтарин, брат. Ин хизматҳои худат кестай дари ғарибӣ, хизмата ҳар касам карда наметавонад. Саломат бошӣ, ака, саломат бошӣ. Ҳафт мурдара ҷамъ карда роҳӣ кардан, киси она одам медарад. Ба худо ку, ака, ина рай сафар даим рафтестам ку, намедонам бугум тора дорам, надорам, хадар разборда, Алло худаш медонад чӣ шид. Яъне ки нигаҳ кида, бародарҷон, ҳамин ҷое ки рафта будем, ҳамин хелиша ман надида будам, ҳамин хелиша ман надида будам. Вале инами сағра ку, инаҳа, ина ҳамин хели медрояку, ҳамин хели медрояку, паспортанам хеле нигаҳ мекунанд, ин хеле паспортанам тари нигаҳ мекуна. Ҳами мурдара ку ай калаш мегиранд, ин хеле ис нигаҳ мекуна, ус нигаҳ мекуна то тамоми ҷоша. Бовар мекунӣ, бародар, мери наву одаме ки ҳамин корора кунад, хеле не просто так задагӣ буданда. Касе ки ман ҳамин дина чӣ хеле кардам, ҳамин навор дар чӣ рафта, дар ми телеграма, ки бачаҳо гуфтанам, ки рушд ҳамуҷа омада, ман удалить кам сразу. Кадоме дида боша, ҳамиҷа дидан. Я намуди безеб задагӣ будан да, брат, я намуди безеб задагӣ будан. Тоба кам, худо хеле беҳадди бад да хизмат кард. Ман худам лично даромадам уҷа, медрои не только мақсад ай худ монда, уҷа не только медрои ай худ монда, ай дигаро, ҳамин яктай дигара ба дараҷаи задагӣ ай ку. Тоба кам, худо, нами хеле ҳамин гове ки мекишиш ку, ин хеле кусок кусок мекунӣ, меориш, ҳамун одам нами хеле реза шидагӣ буд. Бовар мекунӣ, метрои уҷара э ба қадрати ху ман даромадам, хеле то бегаҳра ба худ наёмадам. Бовар мекунӣ, то бегаҳра ба худ наёмадам. Не ки хай, ҳар кас намефаҳмам. Ҳастан ҳамуҷа бачаҳое ҳастанд, ки мегӯй биё бубинаш, намеоя бубинаш, мега не, мега. Тем боле бо дар ҳамин шароиту дар ҳамин замона як кас ғайрат мекунад, бия магазин бирава, ба худо. Ҳамура мегумухе, не ки ба худо, ҳамун мардум да, мардуми Ленинобод, мардуми Исфарам, бародаро да, ба худо гап надорам. Омадан Ай Ленинобод ҳам будан бачо? Ай Ленинобод буд, ай Ҳисор буд, ай Московский сета буд, бо ай киё буд? Ай Ҳисор дута буд, не, якта буд, якта Ҳисор буд, якташ ай тарафи Сангтуда, не. Соҳибош набудан. Ҳа, соҳибош набудан. Ҳо, якта дигашам. Ҳо, рост мегӯ. Ҳо, наёфтемш. Ҳо, баъд айн омадан наёфтемш. Ҳо. Бо Лангари ҳамаш ҷобаҷо шид. Ҳо, як шамо охиронгиш наёфта будемш, баъд роиш кардем дар чӣ, айни омаданда, баъд рӯзи ҳамун роҳӣ кардан, занг музадан, ҳамун чӣ ход ёфтемш на. Ҳами агар худ мегӯм, ҳами ё қати надро, ба худо, бас накард. Шер намедурам, ба худо, худшон медуроя. Худшон абдоя дафшон ки надрошона, ба худо. Я просто пасзани паса ки мехоҳанд, ки пас бизананд, ки наметавонанд, охи ҳам қазиясиян, ки натонистесан, охи. Яъне ку, ака, э ака, Парвардигор, Парвардигор мега, обрӯра ма метумад, охи обрӯра мара Эсем Шарипов намета. Ака, ма як мисоли меорам, ака, ма як мисоли оддӣ меорам. Алҳамдулилло, аввалаш ман назди Парвардигор ҳазорон бор шукр мекунам, ҳазорон бор аз Парвардигор миннатдорам. Ҳаддиемаш ҳамин ки, алҳамдулилло, ки нами ҷавонмардо, нами мардбачаҳо, нами шерои наре, ки то ҳол мара медонанам, мақсад мешиносанам, ҳурмат мекунанд. Худой накунав накунад, дар як кафе бирам, Қасам ба Худо мебинанд, қатӣ меоянд, меҷиқанд, салом мегиранд, сурат мегиранд, алҳамдулилло эҳтиром мекунанд. Дар ми киҷое ки бирам, баракатшон та ай майдаш то калона, ай занаш то мардша, ай кампирш то мусафедша, алҳамдулилло ҳурмату эҳтиром мекунанд. Ҳама мегӯм ки эҳтиром. Як чизе ҳаст, ки нигаҳ кун, ки ман ай пай кору боро омадам, хеле ман фақат корам ба ҳамин коргарам, хеле кор медодим, ҳам тари кор мекардам. Хай, баъд бо ҳамин чиза баргашт омадем. Ҳамин хел як чизе ки, ака, ман 80-85 ҳазор подписчик доштам, ака. Чиғот доштан 200-та, 200-ту чандта доштан. Алҳамдулилло, нигаҳ ки ки ҳасти. Садум ҳазорашда гуфтӣ, ки чанд читари чизшон кардем, гуфтӣ. Алҳамдулилло, нигаҳ ки ҳамаи амора гузаштем омам. Яъне ки Парвардигор ки бихоҳа, ҳамин хел пешравид мета, ҳамин хел пешравид мета, ки ба ким куҷоҳо меои, бародар. Ман фақат аз Парвардигорам. И подписчикора дар як сол гирифтагӣ ҳамаша. Даже як сол шида. Ӯ ай соли ҳо, ай соли қанд задестан, ай соли қанда монд. Оре, ҳам эҳтиромот ҳаста, эҳтиромот уже. Алҳамдулилло, алҳамдулилло, алҳамдулилло. Ара кан бародар намефаҳманд, мехоҳам бифаҳмонашон, ки бародарҷоно, накуненам хеле, накунам хеле. Хай, кадоми сомневаться дори дар ма, ой, на Телеграмам, на поён дар бинависон, ки ака, ман дар намиҷаи корот камтар сомневаться кесам ё ки сомневаться дорам, ту мара ҳаминҷа, ҳаминҷаи кор чи хеле. Ман мегӯям, ки бародарҷон, ҳаминҷаштем хеле. Вақте ки ба хотири Аллоҳ мегӯӣ, вақте ба хотири Аллоҳ кор мекунӣ, ҳамин хеле аст, ака. Бале, бале, бале. Аллоҳ лингота роз кардаю хун тараф. Ин хеле, ака, саломат бошӣ, гап нест. Мо бачаҳои кангиртем, тамошо мекунем, наворо та сахт тамошо мекунем. Гап нест, саломат бошӣ. Кангир ҷам клуби, тарафи клуб. Гап нест, саломат бошӣ, Файзобод бародар. Бародарое ки ҳурмат мекунен, эҳтиром мекунен, саломат бошен, гап нест, Алло баракат бата. Э, брат, чор нишон ки дига чақчақа бас, ки қатишон, ба Худо, ки ябора гуфти, ҳам бачаҳои дуромадаги, ки асабота хароб мекунам, ба Худои ду кас. Э, не, ура дига намебурам. Ғамшон нате дига, охи аки. Гап нест, шеринар бародарора ду салом бугӯ, зинда бошед. Меҳнат даем, меҳнат даем, ҳамин шаб киткит кестем, смена шавем. Панотон ба Худо, бобои Лангарӣ, сағира номуд бахтаи ҳоҷӣ. Гап нест, зинда бошед, саломат бошед, ака, гап нест. Ин мара бигурор, ки ма бафтинам ки. Буд, ака, ба пеш, саломат бошен, бародаро, саломат бошен, зинда бошен. Як як камтар дига дам бигирем, чӣ гуфтем, бародаро? А, бародарҷоно, чӣ гуфтем? Як ками дига дам бигирем, ака, иҷозат метем, бирем дам бигирем? Теслара. Пасмаи паса баб ҷестодагиам бо ман накунам. Наре, нангаре, саломат, ира ираҳра медона Худош. Саломат бошем, бародаро, Худо нигаҳбонтон боша, дар амони Аллоҳ бошен. Парвардигор дар хонадонтон файзу бараката брезона. Парвардигори меҳрубон, беморӣ дошта бошед, беморотона шифои комил бита. Парвардигори меҳрубон, ҳар ҷое ки бошед, сарбаланд ва хонаобод бошед. Худованди меҳрубон безанота соҳиби зан куна, бефарзандота соҳиби фарзанд. Камтар гостае ки барбари ҳаминара, камтар остае ки тараф дуро остаҳай кун. Вообще пок за тормоз буфрор. Нахан, чӣ механдӣ? Монш бира, бигзарад, браво. Охи, бо дамишам гу, ки бояд ман тез ай кунам. Ҳами ларгусора, паданалатора ай хуб да оста ҳай ки мегум. А, бародар, а, бача, мошин ба бари ту бирава, чӣ кор дора мошин? Чӣ ба там хеле, ба номи Худо. Ҳамин ларгусора ку ай хуб дашу мебинем, бародар. Ҳамин ларгусо ку, паданалат, як намуди ахмақан, як намуди худо, ба номи Худо қасам ку, ба ҳамин миёй, вообще пок за ба ҳамин тайфа ки ҳамиё миёй, медрои, мерай, ба номи Худо. Э. Як яда кор кардем, бароям қа намефа. Бо мебаранд дар муҷа, баъд мебинанд ҳамин кору борта, бо ҳамин гапи чап мекунанд. Оста ҳайка. Мон бравам бадбахт. Доктор, рӯз метида ҳамин Россия гардем хушрӯ. Э, нами ларгусо медонӣ паданалато чӣ хеле ани одамбарако. Чӣ хели? Чӣ хели чӣ гуфт? Одамбарако гуфт? Одам не, одамбарак гуфт, чӣ хеле гуфт, ҳамун одамбаракош набоша, ба хайр. Паданалат ҳамин хел паданалат, яъне ин раҳда оста ҳайка. Ҳамин раҳда рафтеса ку микрофонша мебурад, номерта мега, фалон фалон номер останови. Ин хелеам пато. О, таф ки бирава гуфт, ҳамин ларгусора ман хуб дашу мекунем бадбахт. Хайр, рай худмон мерем ака дига. Она ки бидавон бира. Бадбахт дар туннел мегумад бидавон намедавоне, дар иҷа соф чиз намекунӣ. Шанс рафта, шанс дига. Кам Штраф меояд лангари. Штраф меояд, штраф. Дар туннел штраф меояд, ҳеҷ намеояд. Ҳамин амраи будагит айкҷой, айкҷои? Гап за ку тура гуфти сар. Кала тавуқ ра чиз мекунӣ гуфт. Ҳо. Салому алейкум. Кимона айкҷои? Ҳамин ай мангуин фаҳмиде уже дайғармон. Чура ку бугу? Асли ватан айғармон. Рост ай, моста бугро бобусу. Саломатӣ. Чидан нафаҳмидам. Чура, нигоҳ киса. И дигариш айкҷои те, тура мега айкҷои? Так ҷои? Ман вимбом. Доктор? Ман вимбом. Иш ман вимбом будаста иш. Инам хеле бародарҷоно шӯхӣ мекунем, шӯхиам кам-кам дар кора. Мо бародарем, главный мусалмон боши бародаро. И иҷаву уҷаву фалонҷаву бемадонча шӯхӣ. Ай Нигерия. Саломат бошед, шерои нар. Рад был с вами. Худо нигаҳбонтон боша. И по-русски надо иногда говорить. Худованд нигаҳбонтон боша. Аллоҳи меҳрубон ҳар ҷое ки бошед сарбаланд ва хонаобод бошед. Худованди меҳрубон безанота соҳиби зан куна, бешавҳарота соҳиби шавҳар куна. Аллоҳи меҳрубон шахсоне ки дар ҳаққи ман туҳмат мекунанд, Худоё дуо мекунем ки Парвардигоро ҳидоятшон бигардона, ки лоиқи ҳидоят набошанд, Худованд хору залилшон бигардона, ки чунин майи бандаи бегуноҳра туҳмат мекунанд. Яъне ки ман накардам ҳамин корора. Агар ман ки ҳаром бихӯрам, Парвардигор мара хору залил кунад. Не ки агар ки шумо дар ҳаққи ман туҳмат кунед, Худованд ай фарзандакотон баракат наёбен. Парвардигор соф соҳиби зан нашен, дар қади кӯча, қад ба қади кӯча зан бикӯвена, дар қади кӯча бимирен. Аллоҳу акбар. Ин ҳамин дуои ман барои шумо душмончиё. Зинда бошед, Худо нигаҳбонтон. Хоб майли бародарҷонам.